Азиз, хоҳиш мекунам, ака, мошини мо дар аввали эфир меояд, баъд бохай дар дигар тема чақчақ мекунем. Мошинчаи арзон, Кемри д 2008, моторш 2,4, шароитош хуб, қарор дорад дар Москва, дар тарафи Истра. Рақамоша ман баъди эфир дар чӣ мемонам, дар комментария мемонам ё дар ҳамун, чӣ мегӯянд, сарлавҳаи ами эфир менависамаш. 1 050 000 мега, бо чақчуқ мешавад, бародаро. Ин барои одамои кемрисвора, касе кемрисворай, мефаҳмад, ки автомат, шароитош бомба, японкаш меган, мапонкаш меган. Короче, хулоса, ки нами хеле зимний баллон, бо даже фарошам зимний ан, ки хунук намехеле. Дӯстони азиз, хуб, 1 050 000. Бародаро мехоҳанд, ки ҳамя чикор кунанд? Фурӯшанд, дастурошна дар фурӯшанд. 1 050 000 мега, бо чақчақ мекунанд. Хуб, дӯстони азиз, боша, саломат боша. Ина, бародари азиз, кадмен мошинхаре. Хуб, номро чандан, ака? Даҳум номрото дар рӯи экранам бинависам, як бор нишон, ки скриншот кунанд бачаҳо. Мошинчаи фурӯшӣ, соҳибаш дастурошна бояд ин мошина фурӯша. Мошинхар неста, Кемри, Кемри ду, рақамҳои тоҷикӣ не, ки фақат Кемри ду. Бачаҳои азиз, ҳоз дар ин тема суҳбат мекунем. Аввал ҳоз ин мошина фурӯшем. Ина, дар метро Люблино, ҳозир бо Истра, тарафи Истра мераванд. Сол чанда? 2000, солаш 2008 ё 2007? 2007, мотораш 2,4, японка, бомбача. 1 050 000 мега, бо чақчақ мешава, бародаро. Ина рақамҳош ҳозир менависам, чикор кунӣ? Занг бизани. Ина рақамҳои ҳами соҳибаш, скриншот кини, ҳами 13 14 ҳади скриншот ки сағирадор, занг бизан, қати солош бато. Солаш 2007, нархиш 1 050 000, бо чақчақ мешава. Дар даруни суор меша, мегӯ, ки печгай полностью гармак, сева, хурду хӯрок, ҷои хоб бепӯ. Хуб, бародаро, инаҳа, марҳамат, занг бизани. Инаҳа, японкара диде, бародаро азиз. Ҳоз дар тема кали Аюб гав мезанем, дар дигар тема. Ҳози сабр кине, сабр кине, аввал мошина фурӯшем. Чӣ кор мени ту? Чӣ гуфтам? Чӣ ку? Чӣ кор мени, Аюба сума пардо? Ина, аюббозӣ накини, рӯз мубте. За 500 заберешь, не знаю, вот звоните по этот номер, хоть здесь бесплатно заберешь. Это твои проблемы. Вот. Скриншот кине, бачо, занг зани, о? Ина, мошинча дастурошна фурӯх. Бо номроша қадш мети 50 05? Эй, эй, бо ПС бидай. Номрош ина. 1 050 000, бо чақчақ. И дар метрои Люблино, пеши ҳиҷомаи ман дай ҳозира. Ҳозираша дар пеши ҳиҷомаи ман. Ина рақамҳо соҳибаш, бачо. Мошини фурӯши арзун. Марҳамат. Ина номрош, ина 991 592 13 14, 991 592 13 14. Бачо, қарор дорад дар метрои Люблино. Мошинча Тойота Кемри 2, японка, дарунаш тенҷ, маҳкаҷун. Ина 991 592 13 14. Ина дарунакша нишон битим, даруни салонша. Соди, брат, инҷи ина салона би, монитор мегӯй, э чахчаха би, ина бо кору бори бобоҷон сосид. Ина дарунаш, бачаҳо, ҳама лифту пифту ҳами хеле. За 850 сейчас заберу. Ну, звони, Самир 84, звони. Дигак, бачаҳо, ина бачаҳо, ёш, дигак мошинчаи фурӯшӣ, монитора диде, бо ина музика дора. О, чӣ хеши нафаҳмидум. Короче, ба ҷои музикаша буланд кардам, куштамаш. Хай, хубш кардам, бачаҳо. Нархиш ҳоз дастурош на, и бача дастурош на фурӯхтанишае набошад, дар ин нарх ҳоз наметавонад ин мошина. И бародар чӣ мушкилие дора, мехоҳад дара фурӯшаш. Аҳ, хунука, эй, ях мекунӣ, бовар кун. Бо ку лампочка дора, надора? Ҳамин лампочка надошта боша. Аҳ, дошта. Гуфтам, ака, бугум, лампочка надора, бародаро, нагиреш, ки лампочка дошта. Аҳ, бо кор бор соз шид. Это чо мекунӣ, Аюба сума парту? Хуб, эй, худо хайр. Ина бо тари мезананд, Литвина би. Литвин Энерджи. Чӣ мошина? Мошин Кемри 2007, салон бомба, монитор тенҷ. И бо чӣ мегӯянд? И ҳамаш лифт, инем хеле кавр боло, ман иҷо мефаҳмам. Неш, вай ҳамаша штраф траф шавай, туғрӣ мекуна, метия ту. Форат ба номи худат бигзаронаш. Бародар, мардон, сейчас звони, хоть тебе хоть на 500 дадут, не знаю. Звоните им. А. 1 050 000 мега, бо чақчақ мекуна, бачо. Метрои Люблино, пеши ҳиҷомаи ман биёз, да ҳамин ҷай, бародаро. И бародар чи залуле монда, ки дастуроша мефурӯшад. Самир 84 950 550, хоть даже до 200 звони. Мои дело только реклама. Мошинча, мошинча тенҷи, баъд мешини дарам я худ о мешавам. О, бо тай тари гарм дорад, тай кунут гарм мешава. Бо гарм мешидай. Чӣ мегӯянд? Обогреватель. Лифт зад, вперёд. Ак мо ҳаром нахӯрдем, бародарои азиз. Номро, номер телефон ещё раз дайте, пожалуйста. Ози. Ҳамин кор дига, ҳами реклама мекунем, даф кунӣ, аюб паюба, сабур пабура, нешигири ҳамаш. Худо бигираш, ина. Ина ҳами мошин мефурӯшем, мегардем, бо корум соз. Чо мекунед? Ина, бародаро, ина рақамо. Соҳиби мошина занг бизанед 991 590 13 14. Ина, бародаро. Занг бизанед, ина мошинчара салона. Э у. Ма 1 050 000 мега, бо меган сухани ма каҷом қаб. Сухани ширин бо мора ҳечаш ба пиш меёра, ба шикам меёра, чикорш минамутари. Мошини да шумо мефурӯше? Намефурӯше? Алиш намедем? Правильно, шири нара. Мардак даҳани бак даже надорам. Тар ҷаи хунук. Ина, бародаро. Мошинчара диде? Бачаҳо, мошинам, мошини арзун, мошини арзун. Дастурош на да фурӯша. Мошин гаҳ кни, эй салона би, и салон, эй гап хабара би. О. Ина, бародаро азиз, бо номрош подарка мераванд. Ба худо, биёй, бачо. Бас кардам, тавба кардам дига, эй, эй, тавба кардам. Инами кор бор то ина бо кор бору мошин фурӯшӣ. Дар дарини ака мега, дар дарини мошин чи ош пухта мешава? Дар дариниш ош пухта мешава, мега? О. Ҳо, мешава, ош пухта мешава дар дариниш, бачо. Вай, ака мехари, баъд истифода мекунӣ. Нархш 1 050 000. Ина боҷа нун дора, дида, ина как раз нун пун ҳаст. Ина нун пун ҳаст. Во, чор баллони пачка, э э бачо. Ина дига зимний баллон дора, мехчоша бине. Мегӯ гулмех задагия. Хуб, дӯстони азиз, мо ҳозир якайзи мошин мерем. Мо мошинро хайрхушӣ мекунем, бачаҳои азиз, дига коре надорем. Мошин нун авҷа соҳибаша занг зесиян. Бача, биё бигиреш. Не, ай пули масҷид, вай тиёр шид, пули масҷида колера додем. Ака, ҳай ки неравед, тамом, халос. Паноҳак ту ба худо, ман съёмкатон намекунам. Ҳо, занг бизанӣ. Паноҳат ба худо, барори кор. Ҳо, ҳозир мепартом, иншоалло мехаранаш. Паноҳак ду ба худо, бародарҷон. Ина мошина бурдам, бачаҳо. Мошини, мошини Тоҷикистон ай. Бачаҳо омадиян, ҳамҷа дастурошна дар фурӯш мондиян. Ба нарх. Биё, бародар. Ина бурдан мошина, ина мошина кай. Худо нигаҳдор. Тоҷикистон ба пеш. Солиш 2007, бачаҳо. Ина мошин бирафт. Кадми нав дуромади, аввали эфира бибинӣ, мошини фурӯшӣ буд, бирафт акр. Худо хайртон тия, бародаро. Хуб, бо чӣ бугум? Ҳиҷома биё, ҳиҷома, ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ҳиҷомаи инҷа ҷои сарпасхона, бародаро. Инҷа ҷои сарпасхона. Ассалому алайкум. Хуб, инҷа ина ҷои ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ина шумо бовар накунед. Ина ҳиҷома, ина инҷа бобоҷон 88 нависаги. Метова бачаҳо, ина бобоҷон 88 дар бера реклама мезадаги. Хуб, дӯстони азиз. Ина кроссовкачи, кроссовкачи. Иҷараста. Гуфтам съёмкаш кунем, ки скидкаоша ки набуд, маҳкам буда. Хуб. Арзон мешава, ҳо, арзон мешава, бародаро. Мошак дасти соҳибаш нагуфтаму, арзон мешава, занг бизанед. О одам зарура, 1 миллиону 5. Агар ҳозир вай даже 50 ҳазорш бикан, мардуми мо дар 25 ҳазорш мегӯянд. Ба он хотир 1 миллиону 50 ҳазор гуфтаиста, иншолло бо рубл. Душ, массаж 2500 рубл. Хуб, дӯстони азиз. Инаи БМВчаи мо, БМВчаи мо. Бо кор борум соз ина. Инаи БМВ, БМВ свор кад медаст, ина БМВ-ро мефурӯшед. Ина 1 миллиону 200, инаи БМВчаи хидмат. БМВ-ро диде ина ҳа. Хуб, дӯстон. Ина. Хуб, бародаро. Ина бо чӣ буд? Соҳибаш кӣ буд? Соҳибаш як тоҷик. Номро мо бинависем, ҳозир номро менависем, бародар. Хуб ҳастӣ, инҷо? Хуб ҳастӣ. Хуб, дӯстони азиз, ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ина ҳиҷомаи бобоҷон 88. Ина ида бочка, фитобочка медрои, ина фитобочка медрои, айҷа меброи, душ, массаж мекунӣ, душ мекунӣ, ай душ ина иҷа меран, массаж пассаж мекунанд, баъд чикор мекунанд? Баъд як ҳиҷомааки хуб мекунӣ. Ба ҳамон хотир, дӯстони азиз, метезам. Чӣ мошин чанд? Toyota Camry 2. Toyota Camry 2, бародаро. Безор кардем, чи яка пули масчи мепурсем. Рост чӣ мегӯ? Ҳар чӣ мегӯй, рост мегӯ, бародар. Бисмилла. Ҳоҷи, ассалому алайкум, салом. Кувак ҳиҷома не, қимат нестай, дӯсти азиз, зимистунай. Пули света, пули аренда, паренда ба худо нея. Фитобочка, душ, массаж, бо ҳиҷома, банка ҳамаш айхам 2500 рубл нормальный. Корбор чӣ бо буд? Корбор алҳамдулилла бо хуб шуда истода, беташвиш, бародаро. Илтимос, маро доб кун. Далер Холов. Далер Холов дар чӣ? Дар чӣ будро? Дар Телеграм мемон будро, дар Телеграм чӣ ҳастай? Ссылка партагим ба ҳустай ҳамаи будро. Телеграми бобоҷон 88. БМВ-ра солш ба худо намедонам, БМВ-ра солшо намедонам чанда. Саломат бошӣ, Камолиддин, саломат, хайрат, я бародар. Корбор бо куре корбор хуб, алҳамдулилло, дӯстони азиз. Алҳамдулилло. Дар Телеграм мепартам, ай Телеграм ссылкаро бизанед. Телеграм хати бизанед бидурӣ. Алайкум салом ва раҳматулло. Салому алайкум. Ака Исфандиёр, салому алайкум. Хуб ҳастӣ, тенҷӣ, коро хубан, ака? Дар Телеграм. Охи намедонам барои чӣ истари мега. Охи бояд я мана буга, ҳамаро мега, баъд чӣ кор кунем? Сармо ба сари ҳамаё. То соатҳои 12, дӯсти азиз, кор мекунем. Хуб, холодильник ҳолиам ягон сум ҳатто дар карта. Нодир Каландаров, Нодир Каландаров, Парвардигор ҳидоятшон кунад. Бачаҳои бозори Люблино, лабай, бачаҳои бозори Люблино, салом алейкум ба раҳматулло. Пули Опел куҷо шид? Пули Опел кадомаш боша, мешава. Пули Опел мешава, бо корбор соз. Краснодар Опел, Краснодар Опел, агар ки пули 15 ҳазора боша, мешава. Қати боҷа набуди ку, бобо? Э, боҷа моҷа нест, гумш кунед, даф кунем, разбор пазборо. Ба худома безор ами қанча гап гап хабар рӯз мо бите. Сайҷалола бирор, иша бирор, он ҳамаша бировардан. Бо чӣ ту мегӣ? Бирек каранг накунем, нака корбор разборо безорумам. Ҳоҷӣ, расиди ё не? Ҳо, расидем. Дар чиам, дар ҷои ҳиҷомам, бародари азиз. Сайҷалола бироре, Сайҷалола бироре. 100 000 намедунам, бародаро. Дар 100 000 чӣ хеле мошин мешава ҳозир? Мӯи сар бурмадаест, на мӯи сар уже дига причёска хушрӯ шид, диди, сиёҳ шид, полный бурмад мӯи сар, хушрӯ шид. Ссылка ра эфир дароем, ака. Чӣ кардам, ака Исфандиёр? Дар Телеграм будро, дар Телеграм ҳаст, Телеграм да партагиём. Чӣ бати гапи дурӯға дурӯға мехонӣ? И просто росте. Бобоҷон, сози синҷ? Алҳамдулилло. Астра, Астраҷията ҳастай, намедонам чанд сум шуд, мега автомата ёзи, ака, айпга бо корбор соз мешавад. Одами гумшудаги Абдулло Давлатов, дар ҳамин номрои 93 93 корхона занг бизани, иншоалло. Суратҳошо партои, мегирем, мемонемш дар Ютуб. Одам дорӣ? Чанд нафара? Ҳамун чия бимон, охи, печгара шаво бимон дар оқоқ. Саломат бошӣ, бародаро, саломат бошӣ, бародаро. Охи, ҳақ кия хӯрдем. Ассалому алайкум. Алейкум. Э, раис, хеле ҳами связь ми созай? О, связь ат хубе, ака бобоҷон. Хубин? Шукр, ака, шукр, алҳамдулилла. Дар ҳами корхона шиштем, ака. Корот хел? Беҳтарин, шукри худо, гаштем, дуои шумо. Ака бобоҷон, ҳамин масъалаи Аюб қати саволо додаистам. Охи, Аюб кие ки? Юлишт ба юлишт? Ҳамун кие ки ту дар бораи ӯ бояд гап занӣ? Ӯ ҳамун инсоне ҳаста ки биромад. Ма камтарак ҳами зритель отон, аввал салом алейкум, зритель ои бобоҷон. Шудаш, нигаҳ кунед, ҳамун юлишт кияй? Юлишт ҳамун инсоне ҳаста ки камтарак зуруш меояд, зуруш меояд, ҳамин зур омада мефаҳмем. Ҳар як мо медонем, мисол, ки зуромад чияй. Бобоҷон, даст пеши бар, ман худат бахшиш мепурсам, ман худат да ягон бадӣ надорам, ягон гапи бад нагуфтам. Баъдан бо ҳамун бо ҳуй хурд бо мебирояд, бо ҳамун саг меҷака. Барои ҳамун нистои бародар, худат дар бораи ҳамун гап задани худат ё ин ки эфири ҳамун биромадана, мақсад ҳамуро реклама кардани худат нистоитай мардакӣ. Ман вообще видеош накарда ку тамоман. Ман ба ӯ ӯро намефурам, ака Исфандиёр, гумш ки вай чикор. Беҳтарин кор ҳамоа ки дар бораи ҳамун ҳар касе ки дар бораи ҳамун худат савол мекунад, буд бира, ӯ дар бораи худат бояд гап зана, худат дар бораи ӯ гап назанӣ, ӯ одами. Ман вай ҳам се гуфтаастам, мегум шери нара чӣ моқи дига. Охи ҳамун одаме ки мебурӯя, мега: «Дӯст, пеши бар ман худ бахшиш мепурсам, ман ягон гапи ганда нагуфтам». Бо мебурӯя, мега: «Ту бизи». Намедонам, охи, тавба кардан, ягон гапи бад нагум. Ҳамун хотири зритело, акай Бобоҷон, шумо чӣ нашед? Вай юриста бераҳм шад. Ӯ кадом сорт юристай, номаълумай. Ози, дӯстам, ози. Ҳамин акай Бобоҷона дар болош ду борам хеле даст қатӣ бизанен, ҳамин лайко боло бибурӯя. Този ма ба ҳам хотир дар эфир лайк нагуфтам, бо нагам ки безор карди, хатем лайк пай хай форату дар рӯи экран ду бор бизане, бачаҳо, одам бисёр мешава, интерес намешава. Э, одам, о, лаббай, чела, акаҷон, нишон ти мумкине? Не, нельзя нишон ти мумкине, мумкин нест. Инаи ҷои ҳиҷомаи мо, ака Исфандиёрҷон, инаи бачаак дадани фитобочка ёнбош, айҷа фитобочка, айҷа мерад душ, ай душ меҷа массаж мекунанд, ай массаж банка манка ҳиҷома пиҷомаша мекунанд, беташвиш. Насиб, худо хоҳад, иншолло, Россия омадем, обязательно ҳиҷома мерем. Худо хайрат я. Дар ҳамун шаҳри Қирғанам бародарому ҳаст, дар Қирғанам дорам бачаҳо, дар Душанбиам доранд. Ҳамун намедонам, дар якум советский якҷо ҳамҷо дора, муслим бародарам дора, акай Мансур дора. Бародар Бобоҷон, ӯ статуси худат, ҷои худ дигае, ҷои юриш дигае, барои ҳами. Не, не, ман вообще кораш надорам, шери нарай, чӣ кораш кунам? Охоя, ҳам имрӯз як роӣ мекунанд, медурам, 8 минут баъд дута сета видео навиштай: «Бобоҷон, Бобоҷон, бо чӣ гуфтай, Дибега гуфтай, бо лангария гуфтай». Худо ҳидоят кунад ки. Ашраф мара гуфтай: «Ту дар чӣ дар кураи лайк, Исфандиёр?» Лайк ба ҳамун хотире ки ҳамин лайк зиёд шававу яке ҳамун одамое ки хованд ку бедор мешаванд, мегӯянд: «Бес ки бо Исфандиёр қади Бобоҷон чӣ гапае гуфтан», медаванд, медурӯянд. Ин ҳамин Муҳаммад ТВ точно гуфт. Ки? Акай Муҳаммад, акай Муҳаммад салом мегам. Гапай дар иҷа? Мега: «Акира, акай Аюба бугу, рекламат куна, маканам ҳам дакуна». Баъд ҳамун бинависа дар ақиби ҳам ролик, бига: «Ҳиҷомаи Бобоҷон биред». Ҳар вақте ки дар не, ӯ мақсад шамия ки одамо аю туда браван, реклама кунане ки охи. Ҳами як даст ия қапид ва як қапид, ия кард, ҳамита кард, баъд бурмад, ҳама бахшиш пурсид. Ҳозир имрӯз Муҳаммад ТВра кадай, лангарира кадай, мана кадай, бо имрӯз оли Идибега қуш кадай, Идибега қуш кадай, бо номои шуморо ҳам гирифта, оли чиёту дар уҷа нанависта номотуна. Не, номи мара набояд, номи мара бигира, бародар, агар гуфт имрӯз дар роликаш гуфт, дар роликаш гуфт, оли нанависта дар уҷа номшуна. Мӯи сар бурмада эстай, бачаҳо, мӯи сар бурмада эстай. Иншоалло, 2 моҳ баъд я полный дигам Бобоҷони калне, Бобоҷони красавчик мегам, прическа. Э, акай Бобоҷон. Якиро мишон як визиткам биёр ай хидму. Ҳозир, бачаҳо, номро ма мегум, занг бизанед баъд. Иншоалло, и Алейкум. Тамоми чизош хат задаги, агар хат назада боша, бародар, мисол. Ина, бародар, ина ҳами номри ҳиҷомаи мо, ина 937 733 93 93. Ҳамон одами гумшудагия, суратҳоша, видеоша се бошад, ҳамин рақамо ватсап да партои. Ина бойта рӯшантаита, ина, бародаро, дору пору ҳамаш ина ҳами ҳиҷома. Ина бача да бочка истироҳат кайса чи. Не, мӯи сар мамана бепул часпондам, барои рекламашу кардам. Оли пага рӯзи 17-ҳам бо дуюм этап тори сала ина ҷои калия мезананд. Дига Бобоҷон красавчик, дига аюб гуноҳ ма намеёвад. Ба худо, ман ба ягон зот кор надорам, бародари азиз. Э, ҳами бобои бобош нигаҳ куда, ба худо, бовар кун. Мисол, ҳамчун як зрителю, тамошобине, ки шуморо ма тамошо мекунам, намегӯм, ки тамошо намекунам, тамошо мекунам. Бовар кун, хизматҳоеро, ки худат мекунӣ ё ин ки бобои лангарӣ мекунад барои ин миллат, барои ин давлат, барои ин шаҳрвандо, агар Ин қарзи ҳар як кадома бояд мо, акаҷон, бояд хизмат кунем ба қадри имкон, бояд дастгирӣ кунем. Агар гуфтестам, мисол, нами як хел очаи гилишон бигем, хато намекунем. Мисол, паси экран да, зурои паси экранам ку, ҳарчи ҳарчи мегӯянд, аммо бояд хеле номи шуморо ба ҳарфҳои тиллоӣ бинависанд, дар болои дари хонашон бичаспонанд, ки ҳар вақте ки бидроянд, ҳамун зану кӯдакаш номи шуморо бихонад, ки шумо Илтимос, ҳеҷ нанависанд, ҳами ғаму натиян ши ношукрӣ нависанд. Не, ҳаму бизои, ҳаму зурои паси экрана гуфтестам, охи ҳақорат мекунанд ку, ҳамура гуфтестам. Аҳамият шунати тамом ҳақорат мекунад, дурӯға ҳақорат гуфтаам бигирам, гуфтаам бигирам, бекорам. Не, нигаҳ ку, охи ина фақат як гала ба англисӣ ким чӣ навиштага, инам ҷое ки бирам, медавам, меҳами хеле ки ма. Дау адело ҳеҷ ка нестай, бародаро. Да адело ҳамаро бировардан, ҳафт нафар мондагӣ бо депортатсия бо меран, дам мегиранд, асталиша полный бировардан. Беҳтарин гап задӣ, апаку. Савол камтара гуфтем дар масъалаи склад қатӣ. Лабай. Склад чанд одама депортатсия мекунанд? Ҳафт одама депортатсия кардан, факта, далел, ба хотире ки воё дусе бор депортатсия кардагӣ буданд. Гуфта буданд, ки самовывоз бирои, бире ҳамиҷа. Чанд соло пеш, чанд моҳи пеш хуб гуфтан, омадан склад бо кор карданд. Вақте ки эсм Шариф қатӣ инаи ки холаи Аюб мучӣ мекунад, видеоштапак, видеоштапак, баъд мақсад я отдела, мисол мегӯем, як ҷора ҳамун як района мехари, ягон кас мехаранд. Аммо вақте ки кор боло шид, болоҳо фаҳмидиям, баъд мега: ҳо, уҷа бача нелегало кор кардаса. Омадан, хабар гирифтан, 280 каса бурдан, хато накунам, 180 каса бурдан. Мақсад, ҳамун хай задан, шикастан, ҳамара бурдан ба ҳамуҷара. Аз ҳамуҷа баъд чӣ кор кардан? Ҳай, алав сар шудан, хаша бастум, хаша бесум, сар додан, сар додан, омадан 45 нафаршон. Ай 45 нафар ҳафт нафарш яқин борад, гап роварда ба ягон сум намешава ва ё мераванд, асланиша кушоданд. Алалхусус ҳамун занаке, ки бурмада, ҳамун холаи эсем Шариф гиря кард, ки ман да аделам, ана ҳичи накунам. Ҳамун занака бечора сум қади бо бировардагиянд да берун, ай кисаи худшон ҳамин ширкат бировардаиш. Ман худам қатъи гап задагим, ба телефон запись замон ҳаста. Гуфтам, ки модар, ту да ҳамун ҷа нести, да озодӣ, ту чӯ хести видео кардӣ? Хуб карда, мега. Гуфтам: ман фалонӣ, ман акай фалониам, акай бобоҷон. Хуб, модар, ту дар ҳаминҷа 4 рӯз истодӣ, мегум, модар, ҳамин 4 рӯз ту гишна мондӣ? Не, мега, 4 рӯз авқот павқот мубурдан, сер будам. Кӣ бурдад? Акай Сабур бурдад. Эсем Шариф, мегум, як чи овардад, як контейнер ош овардад? Мега: не. Чува давай, агар не бурмадӣ, шикоят кардӣ, ва ягон адвоката, ягон юриста чи чи ҳал мекунад? Кардам, хуб кардам, мега. Зомбиян чен, ман намефаҳмам қадиро чӣ бигӯм, майлаш. Баъд нагуфтӣ, ки хай, намед, благодаря шумовори одамои беномус, нами ҳамун одамеро, ки адр гирифтан, бурдан, мисол, майли, ҷавобшон додам, бурданшон худаш як проблема. Инами як рӯз маънат кунанд, мисол, 1000 рубл агар Ба худо, шикастан шу, ака, шикастан шу, акаҷон, ба Як худо. рӯзда агар логично, любой кас ина 587 нафар бест, фикр кун, ҳамин як рӯзда 1000 сум меёвӣ, 1000 рубл ина меёвӣ. Бале. Мебаранад, 4 рӯз маҳкамат мекунанд, 4000 минусда меғалтӣ. Яъне 4000 ту 4 рӯзе, ки ту, мисол, 1000 сумӣ кор мекардӣ, ина 100 сумӣ агар бигӯем, 400 сум ба модар тароӣ мекардӣ, як қопча дод мекард. Бале, бародари азиз, ҳозир як уҷа хела ва ё чӣ кардем, дӯсти худо, ҳозир ҳамун корхона, ҳозир ҳамун склад аввал дувним, севним, чанд, якним, дувним, севним, севдусад. Ҳозир баъди ҳамин қапидан ба ҳамин, алҳамдулилло, рӯзи кориша 4000 кардем. Ина бирей кадмет ҳамҷа кор мехоҳед, не ки ба ҳуҷҷат. Дигар уҷа хеле одам беҳуҷҷат кор мекард, депортация, выдворение, қавру бало бисёр будан. Ако ба ҳуҷҷат бире, 4000 рӯзи корӣ дар ҳамҷа кор кунед, бо ба пеши ҳам сабура биред. Ана ки нигаҳ, кака, благодаря ҳами се-чор беномус, се-чор, намедонам, охи ман ӯро ҳақорат кунам, мисол, ба худ ман гуноҳ мегирам. Айрун ҳам се-чор ахмақ чӣ қадар ҷавоно, чӣ қадар мардум дар азоб ғалтид. Гуфтаистам, ки на 4 рӯз агар 1000 сумӣ кор мекард, 4000 минус дарафт. 4 рӯз 1000 сумӣ, 4000 минус дарафт. Бо 4 рӯз агар 500 сумӣ дар ягон чӣ хӯрда бошанд, 2000-и дигар боз зарар диданд. Айрӯи кӣ савол меяд? Эсем Шарип Шариповаш як одам дар эфир гуфт, Шариповаш мегум, эфирда комментарияда гуфту зеви ҳамун Шариповай ва дигар дигар ахмақо. Вай рози не бача навишта, ки уҷа 3100 рубли гуфт, не, уже чор айди не, ё имрӯз маоша 4000-ӣ кардан. Он ҳамун гуфти худо ба ном ҷои шумо ном гуфтӣ. Склада чия? Ака, нигаҳ кунем, ки зарари кӣ ба ин миллат расидестай, бародаро, ҳами ба Намефаҳманд, намефаҳманд, намефаҳманд. Охи, ҳами як гап пайда дар урфият мегӯянд, ки ҳами хубӣ карда наметавонӣ, бадӣ нака ақаллан. Бале. Хубӣ нарасид, бадӣ та нарасон. Мо мардум кор кардаиста, ина хай бироварди, ҳамро реклама кардӣ. Ту на судьяӣ, на прокурорӣ, на милисаӣ. Агар ту ин қадар дилсӯз бошӣ, ғами миллата бихӯрӣ, барои хайп набоша, барои лайк набоша, барои дигаву дигаву дига гапҳо набоша, бибро, Аюби Юлишти натонист ку ай Тоҷикистон ариза карда, ҳамун чизи мақсад Россияи Москваи роӣ кард, ки инами одам ами хелия гуфта, бибро, ариза кард. Тоҷикистон почта дора, почтаи Тоҷикистон да парто, прокуратура ҳастай, шукри Худо, мақомотҳо ҳастай, вазоратҳо ҳастай, ҳама ҳамира нигаҳ мекунанд, мехонанд ҷавоби мактуби тра. Чӣ хеле ки юлишт мега, коли ҷавоби мактуби ма булия, баъд ма гап мезанам. Ҷавоби мактубат биромад, хай, ту баъд биро бугӯ, ки на, ман мақомота шикоят кардам, ки ҳамиҷаам хеле гапа, ҷавоби мактуби ман омад, ман ҳамира расонавӣ кардам, ба хотире ки мардум бифаҳмед, чӣ гапай. Ту мебирои, нақли хоҳарта мекунӣ, хоҳари ту киногия, афсонагия, чӣ хеле ҳастай, нестай. Мисол, дар уҷа чӣ қадар ба чӣ қадар миллат, э блядь, миллат азоб мекашад. Агар ин ҳами қарак виҷдон ё ки номуси мусалмонӣ, ё ки виҷдон, ё ки номуси ҳами мардонагӣ дошта бошед ё мусалмонӣ дошта бошед, шумо нахуб ба миллати худтон иқадр зулм кунед. Пад рафторотон рафторои нам хоинои миллатай. Паданаъла дар Аврупо мебирояд, гап мезана, иҷада ҷавоно, миллат бо азоб мекашад. Ҳамун корро бо шумо кардаистем. Камтарак ақлтона кор бифармонед. Ё яке аз шохаҳои ҳамаён, ака Исфандиёр, агар вай ошкоро бигӯяд, ки ман зидди ҳукуматам, зидди ҳами давлату қонуношум, дигар вая ҳеҷ ка лайк, подписаться ё ки дастгириш намекунад видеоша, ва одамое ки айвай реклама мехаранд, дигар метарсанд бихаранд. Ба ҳамон хотир яке аз шохаҳош ҳаст, ки истифода бурда истодаи Аюб, яке дигараш Эсем Шариф. Ин шохаҳои ҳамаёанд, не ки як рӯз, не, як рӯз ин мардуми мо мефаҳманд, оли не. Ба ҳамон хотир ман ҳеҷ чӣ намекунам, рафтам гире шери наре период мекунам, чӣ мегӯӣ? Не, нигаҳ кида, ҳамин масъалаи Эсем Шариф чикор кард? Вақте ки Фирдавси Яҳуда, Иқболгули Садриддин биромад, гуфт, ки ман ба шайтон, ба яҳуд ҳамкорӣ мекунам ба хотири сохти ҳами сохти конститутсиониро чапа кардан, дар Тоҷикистон ҷанг дохтан, миллати тоҷика сарнагун кардан, ман тайёрам ба шайтону ба яҳуд ҳамкорӣ кунам. Ҳамин гапа Вақте ки бародаро, мисол, мусалмон, шумо ба зидди хоино гап намезадед. Вақте ки дидем, ки ҳам мусалмон қатъи шайтону яҳуд ҳамкорӣ карданида тайёрай ба хотири сохти конститутсиониро чапа кардан, шумо биромадед, дифоъ кардем ай мусалмониву ай ватан. Гуфтем, ки мо, ма шахсан, мисол, мо шахсан қатъи ҳамин яҳуд ҳамкорӣ кардан намехоҳем ва ҳар касе ки қатъи яҳуд ҳамкорӣ мекунад, мо ё безорем. Шумо гапа гуфтем, Эсин Шарифамо хеста ба зидди шумо тема кард, ҳамун мазмуна баъзи темаи коляи тоҷика бироварда, ҳамун масъаларо поли сарнагун кард, темаро алиш кард. Бале. Имрӯз хоинои миллат ба кун задагиам, ба хотире ки паданаълат, паданаълат, оқи падар буданашонро нишон доданд. Мо нишон надодем, хчон биромаданд. Келини Кабирӣ биромад, но Ҷамшед биромад, дар омхли Иқболбира гуфт. Ҷамшед биромад, дар бораи қавми Лут будани Иқболбӣ гап зад. Келини Кабирӣ биромад, дар бораи паданаълат будани Кабириву фарзандошон гап зад. Фаҳмон ба мардум, фаҳмон ба миллат, фаҳмон, ки бачаи Кабирӣ ӯра таҷовуз кард, бо инаи бачаи Иқболбиш кам-кам линг янга ҳалола гуфта тамошош мебурд. Ира фаҳмон ба миллат, бо ина хестана бо унав чира гирифтанд. Шумо вора чико мекунену? Хоинан во дар Аврупо вора гап назанину бием, Федератсияи Россияро мехапем. Барои чӣ нав склад? Охи дар склад хоҳарат рафт, кор кард. Эсин Шариф, ман худа савол метавам: хоҳарат дар ҳамун ҷа зиндагӣ кард, кор кард, ё ки апат рафт, кор кард? Ту мебурӣ ҷада, ҳамун апата ё ки хоҳарта бурдан, маҷбур таҷовуз кардан. Ин ҳамин саволи ма дар ҷавоб де. Форат бинавис, форат расман бубро, ҷавоб бите. Ягон саг, сагбачаи ҳамун шарифамо бошен, марҳамат, ҳамин гап мара запись кунем, барем, бирасонем. Шумо чӣ кор кардастин? Як бор ақлтона кор фармонед, бародаро. Ага, срочно номрота парто, бобоҷон, ин номрои корхонаи мо, занг бизанед, бародар, гап мезанем. Ина ё дар инҷа бироёз, баъд яка Исфандиёр бидроӣ, боз инҷа пайваст кунем, суҳбат кунем. Ина, бародар, 937 733 93 93, метрои Люблино деем. Нигоҳ, какай бобоҷон, инҷа да як Муҳаммад нависта, ки ҳамун заное ки тӯҳмат кардан, чӣ да мақомоти Тоҷикистон намебарад? Ба хотире ки мақомоти Тоҷикистон, на танҳо мақомоти Тоҷикистон, мақомоти тамоми дунё, то аризаи шикоятӣ аз ҷониби як шахс набошад, уҷада намераванд, чорабинӣ намекунанд. Ман медонам, ки мисол Бобоҷон ё ки Мангарӣ ё Бохтарӣ ё инаи Фаррухи Нурзод ё Асадлои Алӣ, иво аризанависида омӯхта нестанд. Иво чизе ки мо аризанависида омӯхта нестем, чизе ки ҳастан нестан, рӯи рост мебурем, гапмона гап мезанем, нуқтамона мемонем. Бо айҷа биромадем, мисол, раҳруда дидем, гап мезанем, салом куна, салом мекунем. Мақсад, кина надорем дар дилмо, намегӯем, ки унаҳо фалонӣ бояд мо ӯро маиб кунем, сангура бигирем. Чизе ки ҳаста, ҳақиқат мебурем, гап мезанем, мегӯем, на чиз ҳақиқате, на чиз дурӯғае. Мисол мегирем, Кабирӣ мегӯяд, ки ман барои миллат мекунам. Мегӯм: рӯд сиё, Кабирӣ, паданаълат, чанд сол дар Наҳзат роҳбар будӣ? Дар давоми ҳамин қад соли фаъолияти роҳбарит чӣ қадар сума гирифтӣ, чанд қаша барои миллат расход кардӣ? Агар ту ғами миллата мехӯрдӣ, ҳамун шабу рӯз барои чӣ барои миллат расход накардию барои паданаълати бачата гирифтӣ, Кемри гирифтӣ, ки як фарзанд як кас азат кишт, бо рафти сум додию? Паданалати бачата ҷонша харидӣ. Реальный саволе, реальный гап, аи дурӯғ нест, аи тӯҳмат нест. Исматло, ҳамин мара скриншот кун, инами эфирда ҳамун СМ Шариповда парто, бугӯ, ки мара мешиносам, ман киям. Ай ӯ ҷавоб бигӣ, баъд саволаш биде, ки тайёре, ки қатъи ма дар эфири худаш ё ки дар любой эфир баҳс куна ё ин ки суҳбат карданда тайёр бошам. Марҳамат, ҳамин любое время ӯ бигӯяд, ки ман тайёрам, номерои ман дар ӯ ҳастай, аниқ ҳастай. Просто агар тайёр боша, 93 708 77 55 як смс кун, худат мекунӣ ё ки ӯро мегӯӣ, мекуна, ман мебурам, қатъи ӯ гап мезанам. Агар ӯ лаёқат дошта боша, хеле чизе ки дошта боша, ки биброяд, қатъи як одам хеле ошкоро суҳбат мекунанд, бар манфиати миллат мекунанд, суҳбат карданда тайёр бошам, ман мебурам, қатъиш гап мезанам. Мисол, ман бохтарӣ нестам, ки бибурому дар пеш мегӯям: «Эй, ман хоиноро намешиносам, киян, чиян хоино, ман дар бораи ӯ намедонам, ӯ мамнӯъанд дар Тоҷикистон, ман дар бораи ӯ гап намеман». Ман хеле гап намезанам, ман ӯро хеле гапзанӣ намемонам. Ман реально саволу ҷавоб мекунам қатъиш, яъне ҳамун савол ҷавоб мекунам, ки ҳамин шахсан худат тамошо мекунӣ, ҳайрат намемонӣ. Исмоил, ма гапи туда розиям, ма куни ҳеҷ каса намековам. Ма мақсад дар ин ҳами эфир биромаданам дар ҳамая, ки ҳамун қошиқчаи чӯчата парто, ранги инсон бибиро, ба манфиати ин ҳами миллати тоҷик гап зан, ба мисли ҳам бародар Бобоҷон, ба мисли Лангарӣ, ба манфиати ҳамин миллат кор кун. Охир хуш ба ҳолат, раҳматат мега, миллатра раҳмат мега. Ту мебирой: «Э, Бобоҷон ихелия, Лангари ихелия». Охи ина хай, Бобоҷон, баҳс кардим. Бобоҷон, мисол, тиҷорат дорад, тиҷорат ина накард, эфира фурӯхт, биромад, ай пай зиндагӣ шид, тиҷоратша пеш бурд. О кӣ мекуна? О ту паданалати СМ Шарифамо дар Аврупои Аюб мекуна. Аюб як беақл, ӯ Аюб айудаи коро намеброя. Ҳам як саволу ту, акай Бобоҷон, дар ҳамин ҷо ҳастӣ? Бале, бале, гӯш дорам. Ҳамин саволи мардакӣ, ҳамин масъалаи нами склада худат ай куҷо маълумот гирифтӣ? Аюб телефон кард ба мана. Номери Аюб, видео СМ Аюб партов, Аюб мана занг зад. Ман дар ҳаминҷо шиштагӣ беҳтаршун дарак надоштам. Гу духтара зад, ян и видео карда, ки задаиш? СМ Шариф ина партофта, и духтаро ки задай? Ман дарак надоштам, ба худо. Гуфтам, биё, ман дар Самарам, гуфтам. Бо ҳамҷо рафтам, айдарнам занг зад, гуфтам, ҳеҷ гап неста, инам духтари ҷабрдида ба гардан нагирифта истодай. Гуфт, гап нест, ҳама садай. Бирафта, баъд сар кард Тоҷикистон. Ма рости гап, Бобоҷон, бародар, қатъи худат алоқада нестам. Агар алоқада мебудам, мефаҳмидим, ки худат қатъи ҳамин масъаларо кор кардӣ. Ман худам мегуфтам: «Акай Бобоҷон, ҳамира запись кун, бимон, ки и Аюбай номардай, пага бо мебирояд ба ҳамаи кораш, худат ҳамин чиза мегав, бо нисбати худат ғайбат мекунад, ки ҳамин видеоро бирори, далел қатъи дар пешониш бизани, саг, ҳамин чиза ту мада партофтӣ, ки ҳамин корро бибин». Ман гуфтамаш, ки ҳамаи худаш партофт, ман даже дарак надоштам, ба худои кору. Вообще даранг надоштам, ба худо, ба худо. Хай, охи чӣ кор кунем, ака? Инами мисол, дар байни ҳами бародарое, ки мисол ҳамаи ҳози моро тамошо мекунанд, агар 10 та паданаълат боша, 10 касе агар паданаълат боша, айнами байн бо чанд каси дигаша ба гумроҳӣ мекашанд. Охе, паданаълат, ин қадар та ҳами бузурги бақуввати илмат созай, як роҳи хуб да даъват кун ҷавонора, миллата даъват кун, муҳоҷирора даъват кун. Охи, ҳамин ранги акай Бобоҷон, ақаллан бибро, бугӯ, ки дар фалон ҷо кор ҳастай, 3000-ай, 4000-ай, на биен кор кунем. Ҳамин кора карда наметонем, куҷо мебурем, дар ҳаққи як мусалмони дига ғайбат мекунем, тӯҳмат мекунем. Просто ҳамин вақт набуд. Хай, чӣ шум бигем, акаҷон, корш надорем. Ҳозир ҳеҷ ҷо нарафтем, ҳеҷ чӣ накардем. Бурмадаи биз қавр бало. Агар мерафтем, шикоят мекардем, вой барор. Ин ҳами як було навиштага, чӣ навиштага, и хоина, и аниқ хоинай. Хоин, ту дар бораи мақомот ё ин ки дар бораи ҳукумат гап назан. Ту дар бораи Кабирӣ гап зан. Барои чӣ паданаълати бачааш як духтара бурд, таҷовуз кард, бо бачаи Иқболбӣ қати дукаса бурдан, як линги янга ҳалола гуфта истифодааш бурдану баъдан гуфтанд, ки ту, короче, ису усу парсу паракӣ намешавӣ, ай чун ронданаш. Ин ай масъала да ту бибро гап зан, ё ин ки бибро бугӯ, ки барои чӣ имрӯз оқи падари Кабирӣ биромадай дар пеши миллат, ман бояд ҳами роҳбарии ҳизб ма биспорум, не ки ай сабабе ки фалон фалон одам дар тирмаай, ман супорида наметонам. Барои чӣ имрӯз ӯ оқи падаро барои нафсшон кор кардаистанд? Ин ай саволҳоро бите, ман қайта суҳбат кунам. Ту дар бораи ҳукумат чӣ гап мезанӣ? Ту кӣ худат, ки дар бораи сохтор ё ки ҳукумат гап мезанӣ? Ин ҳами саволи оддӣ барои ту. Ҳукумат нами ду даст ман мегирам, не, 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 хел мегирам гребонма, мегум, даст ма боло мебардорам, мегум: Худоё, худовандон ҳазор бор шукронат, ки чунин роҳбари ба ақл, ба хират, ба сабр барои мо додӣ, ки барои ма шахсан, як ҷавони тоҷик додӣ, ки имрӯз ватанам тинҷай, шикамам серай, магазино пурранд. Ҳами ҳозир мебурам дар тамоми ҷои Тоҷикистон, ҳами Душанбе, любой ҷошда мерам, хӯрданӣ мефурам, мехӯрам, ҳар чизе ки мехоҳам меёвам, ҳам сум меёвам, ҳам ҳамаи чиз, ҳамаи чиз ҳаст. Худоро шукр мекунам, ки ҳам хеле роҳбари оқилу доно барои мо ато карда. Тамом, инаем гап мегӯм. Масъалаи ватанда, масъалаи хоинода мегӯм: дар падари Кабирӣ наълат, дар падари Иқболбӣ наълат, ки имрӯз ҷавононро гумроҳ карда, ба паси панҷара рӯй кардаистанд. Дар падари ҳамин хоинои миллат наълат мегӯм, ки имрӯз твори бадбахта гумроҳ кардае, ки мебирой, таъқира ҳақорат мекунӣ. Бобои нами Али Алиев гуфта, ки напарник та ёфтӣ. Мо қатъи акай Бобоҷон напарник нестем. Рости гап, акай Бобоҷон дар Россия, ма дар Тоҷикистонам. Ин бародар якум бора дар эфир мебурои. Не ки на самом деле ма якум бор ҳами эфири акай Бобоҷон буромадам. Нигаҳ кун. Лабай. Ма дар ҳаққи ному одам тӯҳмат кардаиста бошам, ё ин ки ту дар ҳаққи ма тӯҳмат кардаиста бошӣ, Худованд фардо рӯзи қиёмат ай гребони ҳардумон биқапава, барое ки ту ошкоро нестӣ. Вақте ки одам пинҳон боша, муҳиби ки гӯш кида, вақте ки одам пинҳон боша, яқин бидон ки ӯ як золима, як балабола, як иғвоандоза, ӯ пайрави шайтонай. Агар ту ошкоро бошӣ, на ранги ма бубро, ранги акай Бобоҷон чеҳра табро, ки не ма фалониям, ма ин ҳами чиз розӣ нестам. Шарт нест, ки дар эфири Иқбол бибурӯй, ӯ мамнӯъ, дар эфири Ашхур гил бидурӯй, ӯ мамнӯъ. Эфирҳои хойнода не, инами эфири худада бидурӯ, эфири на ма эфир мекунам, на бо кӣ мекунам, Фаррух мекуна, акай Бобоҷон мекуна, акай Лангари бидурӯ, бугӯ ки ака, ман инами хеле шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ман ҳамин чиз розӣ нестам. Акай Бобоҷон мамнӯъ нестай, террорист нестай. И имрӯз мақсад, сел барои тенҷ ё ин ки обрӯ, шаъну шарафи, ё ин ки нони ҳалол ё луқмаи ҳалол ёфтани миллати тоҷик ҷонканӣ кардаистай, кор кардаистай, дастгирӣ кардаистай. Ҳами як бародар, як апаву хоҳари мара, як бародар, як апаву хоҳари тура, як қавми Салмони форса дастгирӣ кардаистай. Як мақсад шермардои тоҷикаи, ягон мақсад роҳи бад нест, ягон гуноҳ накардаистай. Чени зурасташ дастгирӣ миллати тоҷика кардаистай. Ма дар чӣ бинолам? Ё ин ки ҳар касе ки ҳамин менола, ё ин ки ҳар касе ки дар бораи як тӯҳмат мекунад, дар падараш налат кур мешавад. Охи ту бест фикр кун, ҳами як бародар, як хоҳар, як апа, як додар, як ака, як падар, як модари тоҷикай дастгирӣ кардаистай. Барои худаш бошам тиҷоратош 1000% гуфти гапо любой хел мехӯра, мегарда. Агар бугӯй ки Ютуб боз барои лайк мондани ту сум кор мекунад, намекунад сум кор. Максимум кор кунад, мисол 200 сум, 300 сум дар як моҳ кор мекунад ё ки намекунад. Ё гапм хато, акай Бобоҷон? Бале, бале, мо ягон су, акаҷон, алҳамдулилла, инҷа ҳиҷома дорем, инҷа ҷои ҳиҷома. Ман аз инҷа даромадам, шигар ҳамин ҳиҷома инҷа, алҳамдулилла. Боз ки инҷа ҳиҷома мекунам, мо сума ҳаминҷа мегирем, мо ба ҳеҷ кор надорем. Окей, майна Алибаба, ма агар сардори бузо бошам, ту очаи бузоӣ ё ки зани бузо? Ин ҳамин савол. Кӣ медонӣ ман сардоршон? Мо ака аҳамият шунати. Просто прикол, медонӣ сари чи, ака? Мега ту сардори бузои, окей, қабул на, ман сардори бузо, ту заншон ё ки очашоне ки медонӣ ки маям сардоршон? Просто савол. Бобоҷон, бародари азиз, раҳмат барои дар эфират раҳ додимон, суҳбат. Ҳама хубай, бародар, омаде якум бора. Худованд нигаҳдор, бародар. Бо дигарош иншоалло як палавас мекунем. Яке Эсем Шариф медура, Аюб медура, чахчах мене, агар яке кари. Барори кор. Дуогӯ бош, бародар. Дар паноҳи Алло, иншоалло, бо гам нест. Суҳбат мекунем. Салом. Хуб, салом алейкум. Хуб, бародаро, бахши зиёд, ҳар касе пайваст мешавад, ман агар бугум ки накӯ, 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 ба мегӯянд гап занем. Ба он хотир мо гӯш мекунем, ҳам касе чизе мега, ҳаракат мекунем. Хуб, алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародаро. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Гӯш мекунам. Лаба, салому алайкум, ака. Алейкум ассалом. Хуб, яка, тинҷи намде? Раҳмат, бе ман чизма усу кунам, брат. Инҷа бобоҷон, саломатот хуб, ака? Шукр, ҳам омадаст, овози хушрӯ, ака. Ина, ака, чашми хеле иши ки навбат ба мо нарасид, ака. Саломатиё, ҷиндагиё, коро хуб, ака, бобоҷон? Чедор, ҳо, занг мезанам, метурам ба навбат, бародар, дар давоми суҳбат кардан дигар кас пайваст шуда наметавонад. Бале, бале. Ана, ака, бобоҷон, дина як савол додам, мақсад ҳам суҳбатҳои масҷида кардеста буден. 2 сол шида ҳамин масҷида темаша маҳкам кардагием, бо ҳами калу кур мебирояд, савол метиҳад, ҷавоб метиҳад. Ҳал шидагия кор, масҷид кушодагия, одамое ки гуфти худ рафта ду ракат намоз хондагиян, дидагӣ ба ду чашмшон омадагиян. Мисол, дигар кас шарт нест, ҳар рӯз дигар отчёт биспориву, мисол, оправдываться кунӣ. Ака, ҳами хелай просто савол медоданд, дина ман суҳбат кардам. Мо дар ин тема имрӯз вообще гап намезанем. Дина се фаҳмид, алҳамдулилла, нафаҳмид, бо тема, дар дигар тема гап задем, ҳаракат кунем. Айдуми Худо ҳамаи моро ба рост ҳиҷоят кунад, бародар, ҳама хуб аст. Мегӯем ки бошем, Тоҷикистон ба пеш мегирем. Шумо чақ-чақ кунед, бародар, гап занед. Мара ҷа ҳақорат мекунанд, акай бобоҷон. Ҳар як сарвайрон ки нигоҳ кун. Унам бория гапҳои зур навист. Акай бобоҷон, ҳамаи кора карди, бугӯ, як политика монда буд. Политикара қушнаки хита, ҳам кору бори ҳами ҳиҷомабозӣ карда бигард. Акай Амрдин, единственный ҳами мардуми тоҷик дар ҳам хеле чиз кунковакиву пастзаниву бахилӣ карданд. Мардуми тоҷик ҳамавақт зур буданд, мақсад, зуранд ҳама тарафа. Бачаи мана қурат кардисан чӣ? Чокара касаҷон. Касаҷон, рафтам, дар ту маҳкам буд. Ҳозир рафта будам, маҳкам буд. Ҳозир як савукша меём, ака. Тамом, акаҷон. Ки дар мардуми тоҷика дар ягон миллати рӯи дунё нест, бародар. Ина ман ҳам аҳамият нати, хак чикор менӣ? Чӣ мега? Айсал мегирем, на? Айсал кал мекунӣ, ба мегирӣ, гирифта намекунӣ. Яъне мегирӣ, фоида намегирӣ. Ина поин мерай, нолавой мекунанд, инҷо парикмахер даро мегирад, метӯрад. Блядь, хеле бай хеле кунковӣ байни мардуми мегирад. Гӯш мекунам, акаҷон. Пешравӣ, бародаро. Салом, акаҷон. Акаҷон, баъд эфир занг хоҳиш мекунам, дар эфирим, брат. Хоб, хуб, акаҷон. Хоб. Бале. Тақшуб навис, Оҷина Одинаев. Сафар нест инҷа, ака, чок нест. Айбу мегирам, брат. Ҳайвони чӣ ки патсол беақли барза. Акай Бобоҷон, ягон гап зан, чи роҷа ҳама ман ки мардум. Мо, бародарҷон, ба ҳеҷ шака нестем, на ба политикаш, на бе политикаш. Ҳамҷа меоянд, ҳар гӯҷа ҳар хел одам пайваст мешава, ҳар кадомаш дар ҳар тема гап мезанад. Политика вообще лезет накарда, политика пай кор борам, ҳиҷомабозӣ карда бигарда ка. Дар бораи политика вообще гап занӣ намониш кара, ака. Не, акаҷон, вай бародар якум бор бурмад. Агар мегӯм, ки вақте якум бор бурмад, мегуфтм, бача, дар тема гап назан. Баъд мегуфт, фақат истина гап мезана, ба он касе чизе гап мезана. Хаб карам, гӯш кардам, гап нест. Бародарҷон, дуогӯ бош, иншалло. Гӯ, дигар каса пайваст кунам боз. Хуб, акаҷон, салому алейкум. Хуб, Фаридун биё. Фаридун бародар ҷо навишта соди ман аброр. Фаридуни Астрахан биё, бародар. Ҳамҷа кадмет Хуршед чи Шафайзов нависаги, ин ҳамиҷа бидро суҳбат ки. Ҳиҷома 2500 рубле, бародарҷон, фитобочка, душ, массаж, ҳамаш. Салому алейкум. Лаббай. Салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созӣ, ака, хубӣ? Алҳамдулилла, хуб ҳастед, инҷа, ака? Валлаи худо, худтон созам, хубе? Ҳама хуб, акаҷон, гӯш мекунам, ака. Чо кардӣ, ака, кор боротон соза? Шукр, ҳо, дами ҳиҷомаем, ака, ҷулдесем, алҳамдулилло. Чӣ гапа, фақат разбор, разбор? Намедонам, ака, вай чӣ мегӯянд мардум, ай разбор. Мо разборро дӯст намедорем, мо ҳам кори худ мондаем. Савол метиҳам, ба қадри имкон ҷавоб метиҳем. Қая эфирш набуромад ё он гап медошт, қачи гап мезадид, ё коротон тамом мемурд? Ман се чор бор бурумадагим эфири вай, ҳар гоҳ да темам гап заги бурумадагим. Намехоҳад, ки тема бимбира, вай намехоҳад, ба ҳамон хотир дигар. Холиқ тему шаклиш дигар тамом, қатъи кор сар кор надорад. Холиқ лангари қатъи вай тема шуд дигар, ман тамоман дигар буд. Ман бурумадагим, марбача барин қатъи суҳбат кардагим, мутаассифона нафаҳмид. Хая, бор дигар буро, қатъи гап зо, ака, тамом шарманда. Ман чор бор бурмадам. Шумо агар, бародар, агар дастгириш кунӣ ё бишносиш ё тарафдор бошӣ, инам шумо бари нар шава, як бор биё эфири ман га, бародар, инамҷа амҷа хато кардагӣ, амҷа бахшиш пурсем дар мобайни халқ, аямай бирем, тамом. Агар мо гунаҳгор бошем. Шуниди, ака? Ман фақат дар худам ҷавоб мегӯям, ака. Чӣ, чӣ? Мега, ай бай хчонай хчон туҳмат кардан, хчон биян эфир, ман намерам. Ман накардам, ман туҳмат накардам, ман ба ягон зот кор надорам, ман лично ба ҳама коре надорам, ба ягон ҳафт пушташ. Не, гапои хуб мезан, просто ҳам каналаш да мазоқ карда гашта, бахш мепурсиди, тамом дигар. Ман чи, барои чи, барои чи бахш пурсам? Саволи намехтам, савол, барои чи ай бахш пурсам? Ӯ ҳамон хел мега, ох, ман намедонам. Ох, вай ӯ хел мега. Шумо савол шуде, ки ина биё эфири ҳамин Бобоҷон буро, дар мобайни мардум биши, ин ранги хел мардбача барам бишина, гуноҳи ман абга, дар мобайни мардум бахш пурсам. Ман чӣ кор кардам? Ҳамая тамом, ба ҳеҷ ка кор надорам ман, худаш худо, тамом. Ман ами ман отказ намекунам. Ман чор бор бурмадаги, касе минаидаги, ман дар эфири вай бурмадагиам. Ана мисол Холиқ фарга кор нагирифта, ана мисол пишти кор бошад, қачи гап мезад, ягон кор да кор намегирифт, тамом ва пишти кор буд бешти. Охи, вай аждор нест, ай вай битарсим. Кор мегира, вай медуна қиёматаш. Не, ҳар рӯз исб дав. Ман ҳеҷ ҷо намедавам, акаҷон. Ман, алҳамдулилла, миннат намекунам, шукр, таъриф накунам, ҷои кори хидмат дорам. Ман дар инҷа шиштагӣ, ин инҷа ҳиҷома мекунам, акаҷон, инҷа дуромадам ҳаст, шукр, ба ҳеҷ ка кор надорам. Ман ба ҳафт пушти ягон кас кор надорам, ака. Охи, ӯ мегӯм. Хай, вай кор дора, вай медуна қиёмат чи ҷавобҷӯ тишу гап хабарш. Мегӯянд, ки Парвардигор лаънат куна гунаҳгора, таҳмат куна таҳматгара ва ҳамун ҳаромхӯра. Ё ман бошам, ё вай. Лаъни Худо ба сари ҳамамон, ҳам касе бошем гунаҳгор, тамом. Лабай. Амира ҳал мекарде, намешид, ака? Охи, ман ина, Бобоҷон, 88 ман дар худам ҳар кас дар Як бор дига мерафт эфириш, чизе мегуфт, намегуфт, тамом. Худованд рӯзша биёра, ку метавонем, иншоалло. Худованд рӯзша биёра, ку ҳам бишапан, мулақам кунам. Ахунам шаб шаб оқибат шудам, уҷара рафтанам, апоғу хоҳарорам тари кардам. Не, иҷа тамоман дига гапа, акаҷон. Итари гап ҳеҷ гап хабар нест. Ин кор як моҳ пеш шидаги буд. Ин ҳам қаводама бурдам аслан. Чӣ даромадан ку, милисо проверка даромадан. Ҳами ина мисол мегӯям, дар ҳамиҷа ҳамин як се чор одам бедокумент кор мекунанд, ҳеҷ кас дарак надорад. Вақте ягон кас ҳами овозаро меброра, мақомотои боло курс мешаванд, меоянд, ҳамиҷа қавршона мекунанд. Ҳамонҷоро ҳам хел карданд, ҳами силтавхона, қаврхона бурдан, овардан, бурдан, овардан, чӣ кор карданд, ахирашон ҳамун бурдан, омадан, мардума шикаста бурдан. Ҳамонро мехоҳам, мерафтӣ да эфир, ҳалш мекардин, камам ответ чапак мекард. Ӯ мегӯяд, ман намерам. Ҳамин канали ман, ака, ҳамин канали мана тамошо мекунӣ худат, брат? О, ака. Ҳамин бидро видеоҳо ма аввал то охира би, ман ягон кас ответ додам? Ҳафт пушт ҳеҷ кор надорам, ака. Даже меганам, ман аҳамиятшо наметиҳам. Мард ин иҷа меяд, суҳбат мекунӣ, чаро пару гап мезанад. Сабуд нобайн гап да гуфти, саволи провокатсия надодам, да сахт ширасида, чи ширасида, ман намедонам. Охай, ман рост мегум, охи, провокационный вопрос метия. Вақте мен мегум, ки бародар, вай публично зану фарзанди мана душном кард, ман гуфтам, ки барои ҳамин фитна бимра, ман ҳаминҷа биём, темара бикшем, бахшиш мен мебахшам, биё бирем. Вай бояд ай ман бахшиш пурса, ман не, ай вай ман корш надорам. Ҳар кас ба рӯз замони худаш, ба соати худаш ҷавоб мега. И дунё бесоҳиб нест. Бахшиш дам ба ин гапат. Амра бубро да эфирш, як бор бугӯ: ака, ма дар куҷо гунаҳгорам, ту дар инҷа гунаҳгорӣ, ма дар инҷа биё, амира бахшиш таам бипурс, ман бипурсам. Ман ай чӣ бахшиш пурсам, бародар? Ман ай кадам гуноҳам? Хай, ӯ мардак ҳама хел мега. Хай, бубро, бугӯ: ман ай кум гуноҳ бахшиш. Гуфтаистам, ман чира гуфтаистам, ту мана ҷавоб бугӯ: ман дар кадам гуноҳ қати вай, дар куҷо гунаҳгорам? Ман дар куҷо вай туҳмат чӣ кардам? Ман вай чӣ корш кардам? Ман ба ҳар пушт чӣ кор надорам. Ман едини едини ва як гап, мардум маму подписчикои худша саршона то метия, як гапи хел қанчиқӣ мезана. Ба кадом хотир мега, ки ман шахсе корм накира, коршам бигам, рӯша сиёҳ мекунам. Лично ман ба ҳафт пушти ҳамаи кор надоштам. Ман ҳаминҷа барномаош, инҷа телевизор дорам, ҳаминҷа тамошо мекардам. Мақсадам, хеле ҳайвон пайвона гав мезад, ҳар чиза. Ба рӯзера ман корш надоштам. Ҳам як рӯз бурмад, як ҳамун ҷоҳое ки провокационный бӯи гиҳи гов гуфт, ман дурмадам, дар эфириш доказать кардам, 4 минут буд, ки ман чията назар доштам. Баъди вай бо чизе дигара ҳам гуфт, вай ҳам буромадам, доказать кардам. Бо ин гав истадамоша, вакай бобоҷон, бахшишак, ғамат метум. Қадам духтара гав истадам, онҷа дуромади, лезить кардӣ, анамра гуфта, ки чӣ ба дуромади? Ӯ духтара ман фаҳмидам. Духтара мега, хоҳар мега, ки мисол мегам, баъди маош гирифтан мо ҳамин кор шид, 8-уми числа, 8-ум ита буд. Провокационный ҳамун занаки бечора сар, ман медонӣ, ки мақсади вай чия. Вай занака шаҳр то доеста буд, ки гум кана гапча. Ман медонистам, масалан, гуфтам: қанчиқ гуфтаи сода, баъди чӣ, баъди маош буд, 8-уми числа. Ман хоҳара кӯмак кардам, ки то бифаҳма, ки вай медона, ки худш фаҳмидагиай. Ба ҳам хотир лангария маҷбур кардем, бурмад, бечора гуфт, ки бародар, ҳақорат кардем, бахшиш ҳаматем. Ана ки иҷаша бахшиш пурси, иҷаш бояд бигира, бо иҷаш логика, ол иҷаш бояд ман итари кунам. Ҳамин бахшиш ба хотири худо боша, ассалому алайкум, бахшиш, тамом, тема мембра. Акаҷон, ҳам худат фаҳмидаи соди, ки гунаҳкора, чӣ пишчия гирифтаеста, шери худо. Лиш ман ба лангари Рамазон кор надорам. Дар темаи Бобоҷон эсем Шариф гунаҳгора, ба ҳам хотир кореш надорам. Ман вопросро хита десма, кама просто видео видео да мемуна хита. Ҳамин бироя, гунаҳгор бироя. Агар ҳамин ҷамон гунаҳгор биро, агар ин ҳамин бироя дар пеши ман, ин ҳамин эфири ман биё, любой маҳал ҳаминҷа гунаҳгор биро, валлоҳ қасам, бахшиш мепурсам. Ман бачаам, ман корш надорам ба ҳар На, бро, меса ҳар рӯз ҳамин видео та гирифта, ҳар кор ки сар бро. Мо кардаам бигиран, охи, вай кори ваё шантажа маншажа. Ба ҳамон хотир ман қанчиқш мегум. Ман семьяша душном накардам, падарша, модарша, ваё алҳамдулилло инсонои хубанд. Ман кор надорам ба ҳафт пушти ваё. Ман ҳами хича мегум: қанчиқ ба маънои ин ҳамие, ки мисли ҷана ҷала проститутка, ин ҳами корои чӣ мекуна, провокационный. Ба ҳамон хотир мо гуфтагишам қанчиқ, тамом. Не, якама хита ҳарват мекунам, гапҳои соз мегӯям, ман хита. Ман не, ман лично, бародар, ман ягон семья вая нагуфтам, вай душном мекунам, ман душном намекунам, ака, кор надорам. Ман паси экран агар хелу пару гав зана, ба худо, я ҳақоратое мекунамш, ки дар шимиш тар мекунам. Аммо ман намехоҳам ин чиза дар публика, вай публично ҳақорат мекунам, ман намекунам. Мо ба ӯ рони паса намепурам. Мо пеш вай оқил медонистем, не ки оқил нест. Вай ӯ рон пой хела поюна, вайам баробари ҳамун юристам. Ба он хотир ман ба вай коре надорам. Ман 100 видео кунам, ман видеош намекунам, кореш надорам. Рӯз соат ҳар як одам ба рӯз соати худаш ба гуноҳи худаш ҷавоб метиҳад, иншаалло. Ҳар дунё чарху фалака, дӯсти худо, коре надорам. Агар тамом кардам, дӯсти худо, ман эфири вай дига ҳеҷ гоҳ, иншаалло, намерам. Эфир биёя, он буро шабидан бигира, фаҳмидӣ? Ғамтон. Мана ғам наметия. Вай ҳамон одамои ҳамая гӯш мекунанд, ҳамаёра ғам метия, барои ки Видеоямбура буроварда кайна, мегӯй, ғам намета. Шумо дар ними шавхесед, ҳамҷа рафтем, мегӯй, ғам намета. Не, мо барои чӣ рафтем? Ба хотире ки дар ҳамон видеош гуфта буд, ки бобоҷон реклама. Не, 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 дигар, дӯсти худо, вақте ки ман оли и бадбахт ба мана партоф, юрист ба мана чира видеора, ҳолате ки ман ҳоли ҳамон хоҳара дидам, задагӣ хеле, ба хотири ҳамон зан рафтам, ки вай кия кардам, ноҷавонмарда, ки дар дасти, дар сари занаки тоҷик даст мебардорад. Агар мо намерафтем, мегуфт, ки ҳоли зани тоҷика меге, ки ғамхори миллатана, ҳоли зани тоҷик ҳамин хел буд, нахестам рафтам, ба ӯ хотир мерафтам, тамом. Меги навози гуфти, ғам наметамара ҳамуҷа. Не, ман ба хотири зан рафтам. Ман дар ҳақиқатан дидам, видео Ҷазираобод буд, ба ҳамон хотир гуфта истодам. Вақте ҳамон зана дидам, ба ҳамон хотири зан рафтам, на ба хотири эсм песм. Хай, ака, паноҳтон ба худо. Он гап бошум, бахшиш, паноҳи Аллоҳ. Хайр, эҳтиёт ка, бародар. Аллоҳу акбар. Мепурса, задагиро меша чо намеброра? Хуб, Фаридун аз шаҳри Астрахан, бародар, амҷа бошӣ, номи канале чӣ мебурояд, бидро. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи таала ва баракату, бародаро, хуб ҳасти? Тинҷи, назе, коруборт хубан? Чокари яка рован задай. Ман нарафти больница ба чӣ? Ба чӣ кор мекунӣ? Ох, мулло ба қарға чӣ кор дорад? Не, аки гуфт, бо ҳам тарсидаги ҳам бихона. Масалан, духтур рафтем. Ба мулло наомада? Ман мулло ман Алейкум. Алайкум салом, ака, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Чӣ ҳол дора, саломатӣ, хуб, тинҷ? Алҳамдулилла, шукр. Чо каре, коро хуб, ака? Ба ҷури тинҷи замон. Бародари азиз, ҳама чо кардем, чӣ ҳол дора, ҳоҷӣ? На, ҳиҷома даштем. Ҳоли ҳиҷома мерем, як дурӯз ҳама каса 10-15 кас. Дурӯға кам бу. Ба худо, бачаҳо, не, ҳиҷома мерем, ҳиҷома мерем, ҳиҷома, аке, бобоҷон, мерем. Ҳамита баги биёр шуи, дафъа ман скидкашу мекунам. Дафъа ман омадам, омаде ки рафтам. Боби ҳоҷи, у дафъа омадем, скидка гуфте ку, дафъа ним скидкаш кине. Биёе, хизмат даем, ака, беташвиш биёе. Ҳоҷи, ман ӯ кара бепул каде ку охи, ман аз се бора. Акам, як додара дастгирӣ накунем. Я чор бор рафтам, бепул буд ку, ҳоҷи. Ҳам мегум, боб бо пула барои ту. Чо кади, ҳоҷи, коро хуб аст, инҷа инам. Мӯи сар бурмада иста, хирсанд. Оз 2 моҳ баъд дига бобоҷон красавчик. Ҳоҷи, мӯи сар бурмадага бепула ҳиҷомаш. Коро хуб ака, саломатат. О, дига мара кал наги. Ана. Мӯи сар ки бина? Мӯи сар. Ина карва. Э, ҳоҷи. Лабай. Ини мӯи сара медонам, бо мереза. Барои чӣ, бугӯ? Барои чӣ? Иқа ҷангу ҷанҷол шуда, иш шумо. Ман фикр наменам, ҷанг ҷанҷол вообще переживать наменам. Чӣ дар кор? Мардум таҳмат ҳам таҳмат меояв, мерава, вай барои худаш. Меган, ғавғои сагон кам накуна ризқи гадоро. Э, шоирам шуди ина. Конечно, шоир мешавад я. Сам ган, коро хуба, ҳоҷи бобо? Алҳамдулилла, бо корбор хуб, бо шукр, реклама пеклама, бо сум пум омадааст, шукр. А сам грана пурсесам. Иншалло, бачо, бачо, дина ҳиҷома дар ҷои ҳиҷома рай, ман гуфтам ҳиҷома ке бобоҷон рӯ. Биёй, хизмат даем, бародарон, шиги ҳамҷа ҷурдастиян, ҳамҷа ҳиҷома, ҳиҷома, бочка, мочка, ҳамаш тенҷа, шиги парвардигор, ҳиҷома бобоҷонаш. Не, ва чанд бора хело результат дод, ҳоҷӣ. Астағфирулло, астағфирулло, астағфирулло. Вай, вай, аҳамиятш нати, вай кадме пад ҳамон қавми лута. Одамои ҳақорат мекунанд. Ман дар асри 21 дидам, ки пайравон, як пайравони буддисторам мондагиам, ина китайсову ҳиндиё буддист буд мепарастанд, ҳайкал мепарастанд. Ҳамин қавми лутам мондагиа. Бобои лангари гуфта, доб ку пайваст. Доб намекунем, доб. Ҳар кас эфири худша доб кунад. Гап несоз, небурому, не ки ҳама одамое ки ҳақорат мекунен, як бора ками фикр куненда, фикр куненда, ба ҷои ҳами одам хитон бошен. Ҳами одамизод аввал вақте ки як гуноҳ иш мега, ки фалон кас гунаҳгора, 500 000 одам қазор не, ки бояд мардак бояд ҳақиқати кора рава фаҳма, бина. Агар ҳами одамое ки ҳақорат мекунанд, хичон агар мардбача бошанд, раванд бинанд, ки о ҳамин кор ҳақиқат ҳаст ё нест. Ҳамин хел ака. Э, Худованд ҳидоят кунад, Худованд ҳидоят кунад. Ҳасбуналлоҳу неъмал вакил. Гап не, ҳоҷӣ, хай, бобои лангари бо онҷа. Худо нигаҳдор. Гап не, дӯстан. Биё, бобош, дар ҷое биё. Ты кто такой? Ты кто такой? Бародарои зиндонӣ, парвардигор сабр тутия. Бародарои зиндонӣ, худованд сабр тутия. Лангари, иҷо шудӣ? Фаридуни Астрахан, номи канали чиам ҳамҷа навиштаи соди да ватсап, да иҷа бидро, бародарам, ҷа нигаҳ дорам. Сари кал 2 моҳ баъд дига бобоҷон прическа, дига кору бора мебинӣ, прическа ита ита э мебро. Ҳозир пагай дига мерам, 1 сантиметр дига ҷа мезанам, и дигара мезанам, дига 6 моҳ баъд дига прическара мебинӣ. Инам пуш мечинам, да иҷа мезанам, мумкин нест ку. Биё, бача. Мӯш часпонӣ ҳамиҷа, правильно гуфтаси. Гиҷо, гиҷо бурмаде? Чаро бурмадаст? Ҳазор кас. Биё, бародаро, гиҷо шидӣ? Фаридуни Волгоград, я тебя жду. Тамом, эгар рӯзи таваллуда як шона подарка, тамом. Э, ман муҳм буроя, дига ин та ба дастам тариш мекунам. Бобои лангари, ты где? Худованд хайр тия, бародаро. Биё, ҳиҷома би. Ай мӯи сарчаспонӣ ай 70 то 140, 70 000 то 140. Бо куҷо шид, намедунам. Бачаҳое ки мехоҳед суҳбат кунед, дар ҳамин телеграми бобоҷон 88 2600 700 подписчик дорам, бидрое, ҳамуҷа ссылкара паста, ам ссылка бизани, рост иҷа ман қабултон мекунам. Бобоҷон пир шуда, хай, чӣ кунем, одам ососа пир мешава, мембира, тамом. Вой, баҳори қиёмат. Мӯи сар бурмад, ина пишти сар часп чиндан, дар иҷа чинумдан, 10 рӯз места, полный қоқ мешава, мереза, баъд мебура. Инаки дар 2 моҳ уҷа иқа бурма, дидасте? 2 моҳ баъд е як красавчикия би. Ина як бародар омад. Лабай, салому алейкум. Сози, хубӣ? Шукр, ака, хуб ҳастӣ, кенҷа, бародар? Эша, чо кара, акаҷон, соз, хуб? Алҳамдулилла, хуб ҳастӣ, ака, тенҷи, корако хубанд? Меша, акай бобоҷон. 38 нафар то мерасонам. Як бор дига ассалому алайкум, бародаро. Акай бобоҷон, ҳамун занаке ки дар ки биромад, см Шарифамои янгатон биромад, суҳбат кард, ки Ва ҳамонро метавонем ма дар партое, ки шумо суҳбат кардагем қати ҳамон зана, ки ай ҳамунҷа бироварагиан шуд, чӯ ҳамин кора кардем, ма дар намепартоӣ? Записа намепартом. Агар дар кор шавад, баъд мепартом. Не ки ҳозирача дар кор нест. Бо ҳамин фитна мина гумшон ку. И фитна нест, охи. Мо ма имина ма буром, бояд ӯ янга та насиҳат кунам, гирам, биёрам шохаи Аврупо. Бача қавм миллати янга. А бача зиндагимонро вайрон кардасти, чо кардасти? Кия мегӯй? Эсем Шарифамоа. Э, гум шудам, я ба худо, даф куням ёра аз барои худо, ака. Охи не, нигоҳ кун, ки ранги ай занакҳои лаби дарёра игзарон. Не, гумш, ба худо, ман одамои хидмат добави надорам. Ман интизор шудам, бародар биёе, пайвасте. Душном накунед, ба худо, ба худо қасам, як хел гал нахош шумо хеле гап занед дар асри 21, субҳоналло. Хайр, худо нигаҳбон, дакай бобоҷон. Ман ба илтимос, гумш кунед, ба номи худо, одам ба уровни паст бояд нафурад. Гумшон ка, ба худо. Як борига агар янгатона пас задем, видеотон мекунам. Ба худо, худо тоба карам, худо тоба карам, худо тоба карам, худо тоба карам. Бо мегум, янгат кие мега? Худо тоба карам, худо тоба карам. Лаба, астағфируллоҳ, лаба. Ассалому алайкум. Алайкум салом, ака. Алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салому алайкум, бародар, гӯш мекунам, ака. Акаҷон, гӯш мекунам. Э, ман кадом одамои худ ман бародара пурсед. Бародар, салому алайкум. Ай ҷое ки худат? Бародар, гап занед. Ай 70 000 то 140 000 сар мешавад. Ассалому. Илтимос, фақат ҳамин хита мақора нака, акаҷон, илтимос. Не, сози бобош, саломатиё. Чӣ гап? Кору боро, зиндагиё? Алҳамдулилла, шукр, алҳамдулилла, хуб аст, тинҷӣ. Шукрона Аллоҳи пок. Эй ака, ӯ ҳақорат менанд, ӯ ба худ шува мераванд, ғамша нахӯр. Асри 21. Чӣ дар кор ҳами ҳақорат? Ман ҳозир ҳамин ҷа чақи тоҷикона кунем, ношукрӣ ҳамин манам, айзем Шарифам, ай дигар дигар. Гум кунем ҳамин темаора, ба худо, биё чақчақи тоҷико кунем, ба худо. Ай бе бо мега ки вайш дурмада мега, янга тағам на чи мегум, е бо ягон духтаракам додам, мега эсем Шариф. Худо ҷун та бигира. Бобош, як чӣ пурсам? Лабай. Ами граница рафтан дар кор, такси. Граница ҳаста, акаҷон, наму телефона, телефон ютуб дабдро бутим. Граница ҳаста, бародарҷон, чӣ шай? Ҳозир ина номра нишон метим, скриншотш ка бра, зангш бизан ин ман, иншоалло баъзур мере, ба боварӣ бире би ҳамун ширкати ма худам. Коро чӣ хела, коро? Алҳамдулилло, дӯсти худо, бо кор борум соз шудаеста, бо мошин, бо ҳама чиз. Беҳтарин, беҳтарин, беҳтарин. Хайр, худо соз бошӣ. Анайтари ама гуфтум ку, як граница рафтан дар кор, як номер биёвем ку. Наёфтӣ? Ҳозир намеём, худо, ҳамин рекламаи худам бирорум ки. Занг мезанем, мефаҳмем. Меган ҳами тоҷико чӣ хеле қинтар ая гузаштан, чӣ хеле меган? Ростиш, азоба, ака, чӣ дурӯғ бигӯм, азоба, албатта, неки ами як чи дига пурсам, ака. Ами мақсад, чӣ хел паспорта бисанҷем, ки штраф надошта? Ҳама ҳамёра мекунад. Ина ҳами занг бизанем, номра дидӣ, ин визиткара, паспорт санҷӣ, носанҷӣ, росткунӣ, бурдан, овардан, ҳамаша ин ҳамё мекунанд. Не, фаҳмидам, не, як чи дига, барои масъалаи ҳами штраф мегӯянд, дошта бошӣ, намедунӣ ку ҳастаям. Ин хеле одам ҳамиёра ҳамаша мегӯм, ҳамин бародар, ин ҳамин 00 05 00 занг зани, ҳамаша мекунад. Ина худам рекламаш кардагим, ина бародари диди, ина ин 05 00 худам рекламаш кардагим. Чун дар Ҳамаша. Телеграм иқа кофтум, наёфтум. Дар Телеграм нест, дар худи Ютуба. Майла, ака, вақта нагирим, зинда бошӣ, барори Худо нигаҳдор, кор. бародарҷон. Хуб. Хоб, акаҷон. раҳмат. Бародар, Худо. мӯи сар гаранти қатъӣ мебурояд, бародарҷон, беташвиш. Хуб, салом алейкум, бародар Абдулло Давлатов. Дар иҷа добкара наметавонем. Дар Телеграми Бобоҷон 88 бизанед, Бобоҷон 88, 2700 ё 600 подписчик дорам. Дар ҳамҷа бидоред, ссылка партагин, ба ҳам ссылка бизанед, иҷа ман қабултон мекунам. Ина бо кад меомад. Не, дига намереза, як ҳаёт и пожизненно мета. Ассалому алейкум, гӯш мекунам, ака. Салому алейкум, ҳоҷи бобо. Сози тенҷи наз буромади, гап назади, пасар субсан. Меша, шукрона худо, шумо соз, хуб? Шукр, алҳамдулилла, хуб ҳасти, тенҷи, ака, корако хуман? Меша, ҳоҷи бобо, ҳами якду гуфтаниҳое дорем. Гӯш дорам, ака, пасар. Нашуд ҳами конкурскунои ҳами мошин мемонанд ку. Хуб. Гуфти гапо, мо бисёри байни муҳоҷиро билет бихарем, муҳоҷиро ин кора кунем, муҳоҷиро язнаҳошон нестанд ку, бас кунанд амо. Бародарҷон, иҷа айби мо худмо аст. Ман худмам хуш кунам, мо худмо агар билет нахарем, ягон тай ман пуштибора намегирам, ягон чи язнам нест. Агар мо билет нахарем, ай ҳам конкурс бозо ягон тай ҳамай фурӯхта наметавонад. Худмона мефора, вай гав мезана, мегирад, чикор мекунад дар уҷа, сразу чӣ ном дора, мехари, сум 1000 сумай, 2000 мепартое. Вай ба ҳам хотир нагире, накне. Ҳамин конкурс ҳаромай. Ҳатто агар ту бибири, як мошини Мерседеси 5 миллиона, 3 миллионарам бизани, вай уже ҳаром аст. Бимбириам дар ҳамаи ҳаром аст. Ай ҳамаи сумам кор кунӣ, ба фарзанд табти, ҳаром аст. Накне, бо ҳақоратшу накне, накне, ба хотири Худо. Ай ҳамин мақомотоям хоҳиш мекунем, ки блогерҳои ҳами конкурскунонро ай ҳами Ютуб вообще нест кунанд. Бисёр мекунанд аморо. Хуб, бародарҷон, Худо ҳамаи моро бирӯз. Масалан, гуфтаисте, бародар, ки ҳусни илоҳӣ, ҳусни илоҳӣ, яъне ки мо ҷое ки бигем, ҳамиҷа зарар дидагӣ ҳастай, ай худи худ мегирем, дар худмо барқарор мекунем. Ҳусни илоҳӣ, фаҳмидам. Агар ман ягон ҷои дига биёрам, иҷа бичаспонам, агар иҷаи ман пешонии ман калай, иҷара бигирам, мӯҳ бичаспонам, вай уҷа ё ки қошома битрошам ё қош бичаспонам, чӣ мешава? Яъне дар ҳусни додагии Аллоҳ дигаргунӣ аст. Ба ҳамон хотир иҷа гунаҳгор мешава. Албатта, рӯзҳои наздик ҳоҷи Мирзо иншоалло як видео мепартояд дар ҳамин масъала, мефаҳме, ки гуноҳ ҳаст ё не, дар ҳолате ки аз худи инсон дар худи часпонда шавад. Акаҷони ширин, Худованд ҳидоят мекуна, худтам бошӣ, марам бошӣ, як каси дигара чӣ дар кор, гумшон ку, аюб шай, конкурсбоз шай, касе ҳаст, нест. Худо ҳамаи моро ҳидоят кунад, мо тоҷик ҳастем. Вообще-то, вообще-то ҳаме канало бу ҳами ютуб бубуроянд, дафшаванд. И ҳар кас худшай, бародар. На ман бояд сахт кара метавонам, на шумо. Вай кори ваё ҳастай. Иҷа вобастаи дастгирӣ, ҳами дастгирӣ шӯхӣ накунӣ, шери нар ба пеш, шери нар ба пеш, ҳамин мешавад, ҷури дӯсти худо. Ҳамин муҳоҷирон набошанд, мо мисол тамошо накунем, мо гуфти гапо чӣ Албатта. накунем. Ман лично ман мегӯям, ки ҳар як чизе ки инамҷа ман фоида мебинам, пешравӣ аз дасти аввалаш Парвардигор аст, баъд дигар ин муҳоҷироанд. 30%, 10% ай Тоҷикистон боша, асланиш ай муҳоҷирон, ман миннатдорам. Аммо и конкурсбозорам ҳам ё ки нахарам ва ё фурӯхта наметавонанд. Инам як ҷо. Барори кор, ҳоҷи бобо. Худо нигаҳдор. Мошин Тойота Кемри ду дорем, бародарҷон, баъд якта БМВ дигар дорем, бародар. Мошин бисёр аст ҳозир, иншоалло. Пересадкаи мӯи сар ай 70 000 ерси то 140 000, бародаро. Бале, меброя любой кас, яъне ки пожизненный гарантия метиҳам барои мӯчаспонӣ. Ҳоли рӯзи 17-ум мерам, чӣ кор мекунам, ҳамҷо бо видео мекунам. Не, намешан, ё мерезам номеро телефон. Салому алейкум ва раҳматулло. Салом. Ой, ҳоҷӣ, чӣ хелӣ? Салому алайкум, сози хубе, ака Бобоҷон, саломатӣ. Э, хуб ҳастӣ? Соза. Чӣ гар, чиёл дорӣ? Ба ҷур ҳастӣ? Корако хуб ҳастанд? Шукронаи Худо, шукронаи Худо. Ҳамин рӯзи панҷшанбе, акай Бобоҷон, гуфтам, як чи бигум, ҳамин мардуми муҳоҷир гап занед, дар чӣ бидем, Сахарова, дар патентспорӣ. Ҳамин одамое ки мақсад ҳозир онлайн қати запись мешавад ку, як хелиш бисёрш, аксариятш ҳамин дар сиш сум наличный мераванд. Мо ҳамун хешидем, наличный гирифтем, дар дастмон сум рафтем, ай соати 7-и саҳарӣ то соати 6-и бегоҳ додем, ҳамун хелам кор буд, наши хесе омадем. Одамое ки мақсад наи ай тараф наи одамои Ӯзбекистон, одамои онлайн скачать кардагиян, ҳаме меян, ним соат наместанд, дуромада рафтесиян. Ҳаминам гуфтум, ба мардуми ғариб мегуфтӣ. Яъне ки ҳам дар дастшу сум бара, ҳам дар карташу сум бара, правильно фаҳмидам? Через ҳами ҳозир онлайн қати мекунӣ, ҳам очрат мегирӣ, ҳамашат мақсад ҳамин чӣ мекунӣ. Яъне ки пеш ай ҳамиҷа рафтан ба Сахарова, дар ҳамиҷа онлайн чуна записывать кунанд, баъд доранд. Ав одамое ки намефаҳманд, баъд чӣ хел кунанд? Ҳамунҷа пеш ай дуромадан, агар дар картаат сум боша, ҳамунҷа ҳастанд одамое ки мақсад мегӯяд, биё запись кунем, бе очрат медрои мера. Амо рафтем соати 9, даки дар даст мусуми наличный буд, соати 9 дуромадем, то соати 6-и бегоҳ қабидан мо. Одамое ки ҳами запись қати карагӣ бидиям ва ё дуромадан, ахирон моро дуровардан. Акин худат медонӣ ки ман рӯзи 15-ам омадагӣ будам, рӯзи панҷшанбе рафтам, як рӯз вақт доштам, ҳамаро гузаштам, як экзамен монда, экзамена успеть накардам, бо 10 000 як штраф хӯрдам. 10 000. Бале, бачаҳо, шунидем, ман ростчи ай чизо бехабарам, ака. Ина бародаро ҳастанд, ки ин ҳамин чизое ки фоида ба муҳоҷиро ҳаста, ҳамёро барои камкам гап занӣ. Ин ҳамчунин бародар. Ана ака, ака, дар он ҷагар дуромадагӣ боши, худат ҳами хели лина як нӯҳта ҳайда, мо дар ахиронгӣ лина шудем, як 200 нафар ҳам хели ранги мо буда, дар як лина 200 нафар ҳамин дар очрат ҳами омадагия, мақсад ҳамун рақами мо дар ҳамун поён дар истодагия. Мардако бисёр мардакои калон буданд, занако буданд, ҳамин хай намедонистанд, ҳамин ранги мо оре намедонистанд, ки мақсади одамое ки запись кардагиам вера ҷавоб метиҳанд, баъд ахирон одамое ки сумое ки дар дастшон намераванд, вера ахирон дар ҷавоб медодиям. Мақсад ҳамин як мардум бифаҳмад, нарава, азоб накашад. Мақсад як рӯз дар инҷа ҷавоб мегирӣ, дар корхонаи, дар ягон чӣ меравӣ, корот бид намешавад, мегардӣ, мебиёй. Ва худам бойна ҳамин рӯз саҳарӣ рафтам, экзаменам наспордам, 18 одам қабул мекардиям, э штраф, штрафам спорда натонистам, гуфтам, рӯз душанбе биё. Нафаҳмидем, ки через онлайн. Бале, бисёрш намефаҳмам, бародарҷон, бале, бисёрш намефаҳмам. Худованд хайр тия, бародар, ҳама хубе, ҳоҷиҷон. Шукронаи Аллоҳ, шукронаи Аллоҳ. То бихо биё, ҳиҷома биё, акаҷон, хизмат даем. Насиб, иншоалло, меом. Хуб, хуб, худо нигаҳдор, ҷони ширин. Салому алейкум. Хуб. Бародаро, меброя, кадмет муҳут рехтагиай, кадмет ғалтидагиай, муҳим нест аз кадам ҳисоб рехтагиай, шумо мӯи сарту любоет меброяд. Биё, ака, любоет меброя, бародар. Худо эфирам бахшид, хуб аст, нави хуб аст. Салом, яшигири корат ай пагай шабуд аст, лабай ҷун, чока гап зан, ака. Оғузо момайса? Бобоҷон, оғузо Бале. момайса? Бале, ба хайр аспордам, ин ҳамин аяк мадрак. Чӣ кино мекунед? Шабакаи сар тамоми бурор ҳамун ҷасай Акаҷон, ҳамҷа рақамошо бояд бошанд, ин ҳамин хайрия. Хуб, ҳамҷамони зангш мезанем, ҳамҷамони зангш мезанем, акаҷон, ҳамҷамони, акаҷон, зангш мезанем, боям баранш. Тамом, акаҷон, худо хайр. Лабай, ака, салому алейкум, бахшиш. О, гӯш дорам, ака. Дидами лицемерӣ мекунед, ҳами лангарира занг зан мебадрам бобоҷона, э кира саҷако кас нарди керм дар шабкаам сар, агар баҷа шабка табурор бугу. Чӣ била рӯи усу нигоҳ мекунӣ? Аҷа задиму назадим. Лицо да бугу гавзан, марди, ихе лицо гавзан. Ихе нихе ранги ма гавзан. Ма тура да шаҳаж рӯи нихе гавзан бугу. Гарни бугу айму тарафи ҳаму тусини. Икари нака бугу лицо да гавзан. Мардумае ки кадаги ҳамин кора, бобоҷон. Пуштиша нагирем, кадаги ай. Ба худо қасам, тайкунуш инами қатар не. Инами қаними қатар ай. Еми чаша қатам кавшонаш ку. Маълум ай кашидагӣ чӣ мега. Биги кавшона бугу усупарто. Инихе биги усупарто гизоб. Кия мегӯ ака шумо да э бародар да Пул нишон метин, яъне ки ман видео та бугу асабон безеб ки. Э бародар, да кадом тема гап зеси ту? Да ҳамин тема Сайҷалол. Хуб. Ман тарафи ҳаққа мегӯм. Чӣ била видеора буровардай? Капишона кашидай, ҳама нормали шитай, устола мондай, руша усу кадай. Э, иси усу иси кесай. Лицо на лицо гавзан. Лицо хати гавзан бугу. Ҳаму Сайҷалол Лицо ман ра дидам, дид, лицо хати ҳамун гавзан. видеоро ман дидам. Ҳамаи чӣ хес бахшиш пурсидай мардум ё не? Гавзан капишона бурор. Зади назади капишона бур. Гирифтум, ай кашталам гирифт. Барои чӣ ай каштал гирифт? Барои чӣ? Ту ман ин ойлик мегирам. Бобоҷон, барои чӣ ай каштали ман бигира? Барои чӣ? Давай. Ака. Барои чӣ? На, ман 200 000 ойлик мегирам. Барои чӣ бобоҷон ай каштали ман бигира? Э бародар, Ҳамин аст? ҳозир ман ҳамин аввали эфир набудӣ, мутаассифона ман гуфтам ки бародар ҳамин темаро дар ҳамин канал дига биё нагем. Он аз Сайҷалол, он аз Сабур. Ман нависам ту да? Ту ҷавоб надодӣ. Лангаридам нависам ҷавоб надод. Ман дар Барои чӣ эфир будам, капишона ман кашиду? ман ина чанд Бобоҷон, та шуд? давай темаро то нате. Ду соат Ай шуд бора, дар ай эфирем. барои алон. Ду соат шуд дар эфирем. Ман 2 соат шуд дар эфирем бародар. 2 соат шуд инҷа мардум. Э, ман медонам, бе какаду зани бобоҷон темаро то нате. Барои чӣ? Ҳама лицо ва капишона кашида усу. Э бародаро, ман гавзан кардам. Савола Э, диги усу бугу. Охи ҳами ҳами Охи да ки бутун била, буро бугу бутун. Э, э да ки? Ҳа. Намедонам, ҳи бахтаи мардум. Лабай. Ма гӯш Бишхе биши, у капишона биги усу парто, задагари ку усу парто, инихе гавзан, лицо қати. О, ани зани ман бугу, инихе бугу ошкор. Ани зани ман бугу, хатош на ики барои чӣ? Сабаб, барои чӣ ака? Бобоҷон, барои чӣ ака гирифт? Ҷавоб те. Ака, ҷавоб те ку. Дар гапи ман ҷавоб те ку. Ба хотире ки вай гуфта ки ба хотире вай ба гуфти худшон вақте дар даҳани дар дуромадай гуфта ки аҳдия духтари хушрӯ шидай. А и хиёлш ки мара гап дода ё ки гап дода ва гуфта бар падару наълат. И гирифта ба китиб чириш кадай. Э, мак, э, капишона бугу бикаш. Бикаш бугу Охи ӯ капишон. ҳами дар канали ман бурмада ака, э ҳами дар канал Бе, бобоҷон, э бобоҷон, ман мегӯм ки аҳдия духтари зебоӣ. Нихе гав мезанам. Бикашам капишона бугу, ба зебогира бугу чақчақ. Охи мегум вай дар канали мо най охи э бародар ман накардам, ман монтаж накардам. Накне, бобоҷон, ман даруд мегӯм. Накни корро. Кира охи э бародар мана бугу. Э, чӣ капишон кашидӣ? Ох ҳама яз ман язнам неста ки бугум э буги капишонама задагиш нест Сайҷалол шайпак. Ман э, бобоҷон, ман сағираи кайфиюм. Сағираи арӯсбозум, нехи ошкорум кайфиюм. Бикаш ҳамура бугу э. Умо зананг нест, бикаш бугу ман кайф кардум. Арӯсум буд, гап додум, чақчақ кардум. Чӣ бугу? Адия ис шиди, хушк шиди. Мерини бугу. Чо мекунӣ, хеле чахчахо мекунӣ? Бародар, Э, ман бобоҷон, темао кор надорам. хел наку, бугу. Ман кор надорам, ба худо. Ман агар Сабур суми мардума намедод, ман ҷавоб мегуфтам. Не, пушти наги. Анамира. Ма баъд кадагиан блогеро ки дровардианшон, капюшона дровардиан. Ужин кардагӣ, ака? Сабруш сараш нихи. Ака, ужин Э, кардагӣ? Ужин кардагӣ? Ужин кардагӣ, Да, мегум. ужин давно кадагиам. Тамом. Давно, давно. Мегум ки, бародар, ман Давно ужин кадагиам. ман дар ягон зотш кор надорам, бародар. Сарта вайрон накун. Ҳаме ки Москва омадӣ, баъд Охи ҳамун сар Сайҷалола. вайрон не, бобоҷон, нарорен ҳамин чиз. Охи, э мусалмон, ман буровардам савол. Э бародар, ман буровардам, мегум. Мегум, ман буровардам. Дар канали ман ама. Бобоҷон, нарорен, Трамп бародарӣ. Мегум, дар канали ман буровардагиай. Лангари. Вообще нарорен, вай виновата, вай айму капюшонаш маълума ки виновата. Охи, Нарорен виновата уже виновата. мақомот аи ҳукумат ибра ҷавоб га мазе. Нарорен, бародар, бобоҷон, Трамп Ки хизмату дар буровардаё? мардуми мо расидагиай. Мегум, ки Бобоҷон, ту буровардаё? хизмату дар ҳами халқи мо расидагиай. Лангари Хуб. ку ай ту зиёд расидагиай. Ну, Хуб. ҳамин маълум ай ки шодан ҳаму хели Хуб. одаморо нарорен, шарманда накунен. Ҳава ягон Любовь Марков дора, бигирен, пашта экран баренуш. Вай маълумае. Ох, вай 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 бача. гавза мега, ма гав мезанам, вай мо гав зада мо наметона. Мо коргари ҳукумат нестем ки барои вай бигирем, барои вай медунаву Медонум, ҳукумат. барои ҳамқа нароренуш. О, Барои ки ҳамқа буроварда, э нарорен. Акай мусалмон, ман бибо. саволи мана ҷавоб бити, ака. Дар канали минай. Савол. Ман фаҳмидум. Ту да менавису личкада мехонӣ, ҷавоб наметӣ. Уда Ман мерас да, акаҷон, Э, ман да бародар, эфира ман иҷода ссылка мо дорӣ кардам, шукри акаҷон. Алло, гӯш кун, бобоҷон. Мо шукронаи Алло давлат дорем, миллат дорем, президент дорем, мақомот дорем. Ҳама ва ё назорат мекунанд. Ва ё пускай бигиранд. Ман на адвокатам, на ту, на дигар кас. Мо дорем қонуне ки иёра бигиранд, яъне макунанд, мо озод бигардем. Барои ҳам қамихелиёра вақте хеле хеле мекашанд ку усу нигоҳ мекунанд. Нарорен ихелиёра. Э, бобоҷон, ихелиёра нарорен дига. Ман дина видео кардам, гуфтум, да ки мерояд, да хитан фри, да фақир. Нарорен, вай ҳамин чизе каш Ҳамин вай як ку видео усу нигоҳ партофти, ака, мекунанд. мехоҳам ки барои ҳама блогерро видео та гирифтам, дар каналам Бурор гузоштам. гуфтум, бурор, ҳо. Ман гуфтум, бурор. Агар ман метарсидам, намехостам, наме ман буровардам, партофтам ки Бале, бача ман гапи ҳақа. метарсидум, Не, намеромадум. не, гапи Ман ҳақа ҳами гуфтӣ, ҳозир ҳақа метарсидум, ҳақа намеромадум. гуфтӣ, ҳақа гуфтӣ, ҳақа буровардам, дар канал мондам. Ман ҳами ҳозир ҳаққа мегум, ҳами одам капюшонша бигира, хеле лицо ранги ман гав зана. Ҳай, Чо биё, ай мекунӣ пеш капюшон чахчах бигирӣ? охи. Биё, ай пеш Ман қати чахчах. намекунам, нарорен. Вақте Мал, бо қадиш тамом. Любовь Дигар Марков дорӣ, намеброрам, тамом, бас нигаҳ кардам. гӯш кун. Нигаҳ кун, ман ваям ягон гап намегум турам. Қатиш Любовь Марков дорӣ. Чахчах накунем, гӯ яъне маш кинем. Ну да экран нарорен ихелиёра. Маълум ай вай зан ша ё ки арӯс шай. Накунен ин корора. Ихели Тамом. мешава, бобоҷон. Ихели мешава. Як кас як каса дӯст медора, як кас дар як корхона медора. Ихели чизо дар сари манам гузаштагиай. Ё ки дар сари ҳамин хели чизора вақте ки айҳудаш намероя, якумш накуна. Вақте мероя, нарорен. Маълум ай Тамом. ки вай Любовь шай. Вай маълум ай, ясное дело, Любовь шай. Нахуя дар эфир мерои? Ман хеле хеле откровенно гап мезанам. Тамом, дигар намеброрам, тамом, бас кардам. Ман медонам ки бировар. Лангари ман менависам, ҷавоб наметиҳам. Пускай хафа шав лангари. Э бача, любой дурак да маълум ай ки капюшон накашда ку адия тих вайш мега, ман оила гирифтам, та каштал гирифтӣ. Барои чи каштал гирифт? Барои чӣ? Пул те гуфт. Агар бига пул те бандитай. Не мега, не бандит нестум. Просто барои чӣ ай каштал гирифт? Арӯс чӣ? Не мега. Барои чӣ? Э бача, охи маълум ай, бобоҷон, пускай ба гапои ман ҷавоб метум. Нароре, вай арӯс шай, вай зани дуюму, сеюму, чорум шай. Э бача, ман миёя, бобоҷон. Нарора, вай пускай мехен, яъне ман ҳалш кунам биравам. Мардума ин хеле кардем, гич кардем уже. Ман чанд қаши менависам. Дина видео кардам, гуфтам, заебать кардем. Гуфтам, марди бурор. Гуфтам ё нагуфтам? Пага палео дори, акаҷон, хоб ку, свежий силай бихе, ба биё. Роҳи Миём. сафед нест, ай пеш Ман суҳбат мекунем. миём. Тамом, Ман акаҷон. вай одамои шумо гавзанай, ман миём. Ман Мо ба ҳам ҷонам хотир тайёрам ки бутум. Ман медонам ки ба ҳам вайро хотир, хеле бародарҷон. қади гавзанам, ман Роҳи ҷонам тайёрам. роҳи сафед, Бобоҷон, роҳи давай сафед биём барори кор. откровенно. Бобоҷон, биям откровенно гавзане. Вай одамои хелиан, ман ҷонам тайёрам бутум, ман миём. Ну нарорем. Дар кор нестай. Ҳамин Тамом, гуфта ки тамом. меравӣ, капюшон намебина ку, мефаҳма ки ҳами одами арӯсбозӣ ини хе буро гавзану хе чо мекунӣ, капюшон мекашӣ, зани якум, зани дуюм, зани сеюм чо мекунӣ, ҳами ҳуқуқи надорӣ ку, ҳами яташа чо мекунӣ? Мерорам. Диди комментария? Э, бобоҷон, комментария дидӣ, чӣ нависесия? Бихон. Ана дидӣ, ана дидӣ, сара дар киҷа заеси ранги ма. Худо нигаҳдор, акаҷон, бачаҳоро қабул кунам. Меҳмон омадагия, худо хайр дития. Роҳи сафед. Нигаҳ ки яш мега ки ман маст, бобоҷон мега ки маста. О, ман мастам. Ну ман ҳаққа гуфтум. Ҳамин Мари, мастам, шери ошкор нари. мегум, на ки ҳушёр не ки Шери нари, як шери дура нари. пано кунам, капюшон кашум. Мезанам, ошкор мегум. Капюшона намекашам, пишти экрани хели хели кунам. Бародаро, ини хе мар шидан дар кор. Фаҳмидӣ? Лабай, ассалому алайкум. Мард мегам. Мерорем. Буронш мега. Бе, бесози, бе. Бобоҷон, диди, ҳа, диди, диди чӣ хел қабидум. Ба мана нақабида, ман ҳеҷ кор накардам, ман коре надорам, ман дар каналам ҳеҷ намондам, нагузоштам, бародар. Э, бача! Меган арақхӯр дар назди Алло ҷавобша метия. Правильно, правильно. Хуб. Намозхон ба зинокор, зинокор. Без мисол одаме ки намоз, э, бача, арӯстай. Яъне ман ҳалиш ки адия, ман дар ҷое хи кардам. Адия бабаш мега, ман ойлик ма гирифтам, мара просто ай каштал гирифт. Барои чӣ ай каштали ту мегира? Охи ту ки ай каштали мегира? Ту дӯст Ман медорад, дӯст ман видеоро медорад. тамошо накардам, ман дар Ҳамин корро эфирам. бояд, яъне ман ҳамунҷо э, э, Худо нигаҳдор, э, Тоҷикистон ба пеш, шери на, бачаҳоро қабул кунам. Тоҷикистон ба пеш. Фақат Давай, ҳаққа худо бугӯ. нигаҳдор. Майли, нароре. Хай, тамом. Бачаҳои азиз, меҳмон дорам, Худованд ҳифзтон кунад, ягон камбуди боша, бахшиш. Биёед, дар хизматем, ҳиҷомаи бобоҷон 88, дар хизмати шумо. Як одами дигара мебардорам, тамом, хомӯш мекунем. Худо хайр. Салому алайкум. Салом алейкум. Алайкум салом, акаҷон. Ҳаминҷо як видео партофтан дар Телеграм. Як бачаак дар ҷанг буда, оилаша Рязан да пага холӣ мекардиан, хонара сиршон кардиста будиан. Ҳамин видеоро дидӣ худ ё ки не? Не, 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 бародар. Ҳоз ман мемонам, шаб бор гӯш кун, кани ҳамин видеои ҳозира ё ки кӯҳна? Рязан. Ин видеоро ҳозир партофтан. Овоз рафтиса? Ҳо, ҳо. Салом алейкум, ҷаноб Валӣ. Ман шаҳрванди Тоҷикистон. Ман фиреб кардан, ман Луганск стройка кор дамерӣ. Барои бурдан 4 рӯз қабидан ман 4 рӯз пас пул област бурдан, 11 рӯз пас ҷанг рӯем кардан. Ҷанга захмӣ шудам. Чор фарзандам дар Рязанский област. Ай хона сирш кардистам. Зан ма пага ай хона сирш мекардем. Ҳамун номрош, ман видеоро фаҳмидам, акаҷон, ӯша метуни намонӣ. Мақсад ҳамин оилаша номроша мондагиай? Не, ҷа нависондагиай, фақат тоҷикай, тамом. Охай, Рязан мо гиҷо бачаҳои Рязан ҳастанд, метунем ози, акаҷон. Номрои мана бинавис: 937. Як дақиқа. Угу. 733 Угу. 93 93. Дар ҳамин ватсап ҳамин ҳозир видеоро парто ва зангш бизан, бугӯ сурош ҳамин бобоҷон дар алоқа бурам, ман ҳозир хати ту гап занам. Чиш кунем? Ҳозир иншоалло даракша меоем. Бачаҳои Рязана занг бизанам, ку чӣ гапай? О, я вай. Бачаҳо, паноҳ то ба Худо. И эфир та бумонӣ, ира медурӣ ва медурӣ, дафшон ку вора, яъне масъала. Охе, ака, акаҷон, намефаҳмам. Ман ҳамин аяламия қабул мекунам. Яташ ин ҳар хел проблема ина иштигир. Ҳозир ман ҳозир шуморам шояд ҳамтари гуфтам, ҳамтари ина бибинӣ чанд проблема дар ин байн мешавад. Пас экран ҳоз занг бизанед, даракша меем ку кияй. Хуб, ака, ҳоз занг мезанем. Худо нигаҳдор, бародарҷон азиз. Занг бизан 93 93. Шо гирифти номрорао? 937 733 93 93. Срочно парту шуда ватсап.